Бародарои азиз, дӯстои қадрдон, дӯстои меҳрубон, бародарони азизу арҷуманди ман, чӣ ҳол дорен? Саломатиякотон хубай? Мо 2 рӯз буд дар эфир набудем. Чӣ гапу хабар, чӣ гапу кор? Дар ин 2 рӯз чӣ гап шуду, чӣ ҳол дорену? Ин набудагӣ моро ҳеҷ ҳис карден? Ҳозир ҳамиҷа бо бародарое, ки ман намефурӯшон, сразу менависам: «Пай қадамат канда, ами ту набудӣ, хурсанд будем, ай ки ҷо пайдо шудӣ?» Зинда боше, бародарои азиз. Бовар кунед, ай 2 рӯз буд натонистем прямой эфир карда, корубор камтар бисёр буд. Ҳамин рӯз гуфтум, анде камтар вақт ҷудо кунуму прямой эфир кунум, камтар қаттон суҳбат кунам. Салому алайкум, о бародар. Тамом, ҳозир ина мегирам, роид мекунам. Шуд, давай, давай. Хоб, дуруд бар шумо, одамое, ки салом нависондасиянд. Ва алайкум бар салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳазрат, лайка биқаб. Зинда бошен, бародарое, ки лайк мондасен, зинда бошен. Болоро нигоҳ кунен, се нуқтача, ҳамун рӯи се нуқтачада нигоҳ кунен, ҳамихел ҷиқен, я ҳамихел знаки ҳамихел яко ҳамихел. Агар форатон, ихел монен, на форатон, ихел монен. Кадом одамое, ки намефоратон эфири мо, ами я ҳамин сини поён чилика яко, ава ҷиқену бурои равед. Э, гап то надору. Салом алейкум, ва алейкум ассалом ва раҳмат. Ба ман ҳамунҷа мебинам, кани чанд нафар лайк мондагай, чанд нафар дизлайк, маълум мешава ҳамунҷа, ки ҳамин эфири ман одамода маъқул мешавад ки не. Салом алейкум, бародар, сози, хубӣ? Вай, бародар, суратҳоро ту роҳӣ кардӣ? Уну модар пешай худат муроҷиат карда буд. Ман видеои вая ирӯз партофтум. Иншааллоҳ, кӯшиш мекунам, саҳар видеои додараки хита мепартом. Майла, ака? Хеле то чизе даоҷа нависондӣ, бародар, ӯ чиза агар ман гум, зуруд намераса, фаҳмидӣ? Аниқ зури ягон кас намераса. Вай Аллоҳ худаш метемода, вай ягон бандаш таъмин карда наметавонад. Туғри, просто, бародар, ҳар як чиз навбати худша дора. Вай модар пешай шумо муроҷиат карда буд ва як навор кардем, гузоштем. Бо навбати додари шумо, бародар, хеле ҳақтон чанд сумаю чанд суми хеле нест. Не, не, вай кори ман, бародар, кори ман, бародар, ина ман ҳиҷома мегирам, ина ман қурутовхона дорам, ина ман, алҳамдулилло, бизнес дорам, авиакасса дорам. Ина ми кори ман, ягон чизо ман кор намекунам. Салом расона кунам. Гап саҳар худ мепартом, шака, диққат накун. Қоидави дар инстаграмам дайдашам. Хай, намедонам, акаҷон, ман да биромадӣ беташвиш. Ман дидум, ман аллакай видео кардагиам, додаритра, уже видео карагӣ тайёрам, просто саҳар мепартом ва я ози парфта намешавам. Саломат бош, зинда бош. Хоб, майли, хоб, Алло нигаҳбон. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Сад афсӯс, як чиликай набошад, то саҳар лайк мемонам. Зинда бошед. Баъд нигоҳ кунем, бародарои азиз, як илтимос аз нафарое, ки барои ягон одамои гум шудагӣ мана занг мезанен, муроҷиат мекунен, ё ин ки аз нафарое, ки ягон видеои хайриявиро мегӯен, савоб шисозанен. Илтимос, умуман ҳамин корҳои хайре, ки ҳастай, илтимосу илтимос, нагӯен, ки ҳаққи кору чанд сумай, ҳаққи хизмату чанд сумай. Не только мана, ягон нафара нагӯен чиза. Вақте ки шумо як нафара ришват пешниҳод мекунен, яъне коррупсия пешниҳод мекунен, маблағ пешниҳод мекунен, ки бародар, ҳаққи хизмат тагавзан барои як видеои одами гумшудагӣ кардан, аллакай шумо гуноҳ мегирен ва ҳамон одамам гунаҳгор мекунен. Не только мана, ман хидма дар назар надорам, дигарам дар назар дорам. Ваям гуноҳ мегирад, шуморам гуноҳ мегирен ва плюс хайри Аллоҳ намешад авҷа. И ҳама и чизо ба розигии Аллоҳ ай. Аллоҳ моро сабаб кардага, ки ҳамин коро мешава. Агар ҷои мо да бо як одами дигара Аллоҳ сабаб мекунад, и сабаб Аллоҳ худша, фаҳмидед? И хеле барои як видеои як ниёзманд, як одами касалиро дар канал партофтан, занг мезананд: «Э, ҳаққи хизмати чанд сумай?» Омӯхта кардиан шуно. Ами ба худо. Ин кори хуб нест. Баъд блогерое ки ҳамин чизо ҳақ мегирен, ай ғазаби Аллоҳ тарсен, бовар кунен, ғазаби Аллоҳ беҳад вазбинай. Зарарша болои сари ягон фарзандак тонда мебиёра, ягон гудак тонда мебиёра, ё ин ки ягон умуман як хеле тов мехӯра, ки шаймонои зор мешавем, фаҳмидед? А таки канали шумо ку ҳичи нест, ин як ин михе воз метавонад ҷош да заблокировать шава, маҳкам шава. Не ки совести шумо, виҷдони шумо шуморо як ҳаёт ором намегузорад. Шумо як рӯз не як рӯз ҳамин хехтон чашмотонро мепӯшед, фикр мекунед, мегӯед чӣ кори карагӣ ман буд. Барои як касалиро видео кардам, пул пурсидам, ай фалон ниёзманд, ки худаш ба пул ниёз дошт. Ҳамун одам худаш ба пул ниёз намедошт, тура файрод намекард, намегуфт биё видео кун. Вай ниёз дорад, ки тура файрод карагай. Наметавонӣ рафта, гуфт ки наметавонам рафта. Хубаш инай, чем пул гирифтанта. Правильно фаҳмед мана. Ман медонам, ки ҳамин чиз ҳастай. Действительно ҳами ҳақ мегиранд. Ман медонам ин чиза, лекин дуруст нест, бародаро. Ина бо ман шуморо бародаро гуфтесем, бародаро, дуруст нест. Шумо мардум аллакай ба пора додану ба ришва додан омӯхта кардем. Нигоҳ ки ин бародар барои як сурати як додарчаш гум шудагай, беному нишон шудагай, барои мега ки ҳаққи хизмати чанд сумай. Нигоҳ ку гапа, астағфируллоҳ, гапоро наген ақи. Бо як тай дигаш нависондай, ки ина ози барои мисол нигоҳ кунда, инҷа як пашкаи дига нависонда, иними чанд қа пеш шудагай, ами нигоҳ ку, иҷа нигоҳ куненда, ин номерро диден, ин номер ҳамун видеое ки нав ман сообщество задам ку, ин як пашкае ки беморай, як пашкае ки беморай дар ноҳияи Вахш, дар ноҳияи Вахш. Телефони ман наметавонам фикрам. Нигоҳ кунед, ин як пашкае ки беморай дар ноҳияи Вахш. Ҳамин видеои кадом блогер рафтай видеош кардай, нигоҳ, кадом блогер рафтай видеош кардай, ҳамин видеоро дар ман роӣ карай, мега ки ҳама ҷон фахш дарафт, акаҷон, ба худо амира я сообщество бизанед, ба худо ёрдам кунан, иншоалло карда тапартама шумо бо ёрдам. Нигоҳ ку, бо иҷа нависонда, акаҷон, ҳама бинам мара, нигоҳ ку, мега карта тапарто ман чихели карта, чихели ёрдам, Аллоҳ мушкилитон осон кунад, гапа назанед шумо. Нигоҳ ку, ман чӣ гуфтам ша? Астағфируллоҳ, гапа чихели карта, чихели ёрдам, Аллоҳ мушкилитон осон кунад, гапа қариб назанед 2-3 шумо. Саат пеш шудагай ку, як саат, 2 саат пеш. Нигоҳ кунед, ин барои мисол ман гуфтам ин чиза. Ҳамин бечоро ҳамин гапа бе ҳеч намеган ку, правильно? Бе ҳеч намехеза гӯя ки эха чия вай бачаҳо хиёл барои ман кари, я ош биёрманда қуртова дидем дар оҷо, бо мегӯм барои ман қуртова кутава кара вай дидем, қуртова дидем, аёдум буромадама чие, бия ман қуртова нишон тефтем. Нигоҳ кунем, бародаро, қуртоби Исмоил. Хай, нигоҳ кунем, ин қуртоби клиентое ки оли занг задан, гуфтан ки ози ин омадестем, ин қуртоби и оши манай, и оши манай. Не, не, қуртобо бар уҷа мо ки оли накан ки Исмоил бисмилло карша, уҷа просто нишон додестем ша. Қуртоби клиенто ай яду клиент омадестай, як қошуқча кунем, бачаҷон, нонам биёр, охи ба нон овардим, нимта нон биёр, я булак нон биёр, я чоям дам. Баъд ҷура ҳамин бе ҳичи намеган ку, бе ҳичи намеган. Инҷа як бародар нависонда, ки чӣ хел суҳбат кунем. Кадом нафарое ки дар пахши мустақими мо суҳбат карданед, ссылка ра дар Телеграм медроя, мепартом, через Телеграм ман дроен, биёен, суҳбат мекунем. Ссылка и эфира дар Телеграм партофтум. Нависонда, бас кун, чӣ қа шайтонӣ ме, Аллоҳ хорот куна. Ман чӣ шайтонӣ кардам? Чӣ ҷои шайтонӣ шад, а чӣ ҷои шайтонӣ шад? Ҳами ҳамара шайтон, шайтон, шайтон. Охи ту медонед, ки ҳами туҳмат ҳисоб мешавад. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Нигоҳ кунем, оши моро диден, оши моро, ина оши Исмоил, кафеи Исмоил. И ака ман дар рӯз зерабой рехтам, тоҷикиш кардам. Оши як ба як ай, оши як ба як, нархиш 300 рубл ай, бародаро. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Салатои Тоҷикистон диде, салатои Тоҷикистон. Эй, чой сиёрам рес, шохӣ. Э, бачаи, чӣ хели чо? Не, ман фруктои намехӯрам. Иқа чои сиёи тоҷикӣ ресша, чои қоқ ресша, хели и фруктои фруктои набиёр. Фруктоиро мехӯрем, меги юпи хӯрдасем, чоям неста. Приятный аппетит, спасибо. Марҳамат кунем, биёем, бародаро, оши Исмоил тоҷик. Э, ош бо бачаҳои як ба як маъне дорад, мазза дорад. Ба мазза гузашта. Салому алейкум ва Алейкум салом. Боиштӯи то? Овоз не. Ду бор чӣ? Значит. Овоз нест. Айби телефони ман аз, значит, овоз нест, сай, брат. Сози хуби, ака? Овоз нест, акаҷон. Бародаро, ҳамин телефони ман як дард дорад, овоза паст мекунам. Овози ҳам бародар нест. Э, ошабин, роҳат кун. Намешава дуромада, бародар, намешава, овозат гума. Айби телефони ман, айби телефони ту нест. Алло, овоз беҳадди бад пастай. Дар телефони ман занг мезананд байни эфирда, ҳамухелӣ меша. Барои аввай ман намефаҳмам. Ягон чи бародаро қати гав зан. Ҳолиам пастай? Боиштиёи то? Биё, ина ош, оши як ба як. Чӣ бай? Исмоил. О, бачаҳои Исфара, салом. Соз чӣ, дака? Значит, аби телефони хитай да? Намефаҳмам, брат. Вообще ман намефаҳмам гапи хита, братҷон, бахшиши зиёд. Ана, дӯстои азиз, зерабои тоҷикиро бо маззаш дигай нигоҳ кун. Зерабои тоҷикӣ мегирем, оша шакаров мекунем. Оша гирифтем, шакаров кардем. Шартай мардума хӯрданта нишон ти, додар. Чандин муҳоҷир гурустан. Бародари азиз, ман кафе дорум, корхонаи хидмай, авқотҳои хидма худам реклама мекунам. Мехӯрам, ҳам мехӯрам, сер мекунам, ҳам реклама мекунам. Кадом нафарое ки маъқултон нестай ҳами хӯрдани ману ҳами эфири ман, илтимос, болоро нигоҳ кунен, се нуқтай, ҳамун се нуқтаро ҷиқен. Ҳамунҷаро нигоҳ кунен, як чилик сини поён истодагиай, ҳамун чилика сини поён ҷиқен як боро. Бой хеле лайк намонен, сини поёна ҷиқену и параша нигоҳ кунен, иксай, икса ҷиқен, эфири ман бироен, равен, я эфири дига равен, тамошо кунен. Ай, садқаи номтона, ҳам шерои бобош. Э, действительно, ош, ош тоҷики дигар. Ҳами оша, оша хӯри, дар кафеҳои тоҷикӣ худмон хӯрӣ, мардак бурӣ. Баъзе ҷош мери оши саб сафед бо иқа савзира дар болош монда. Охи оша ин ихе мекунане, ина оша ин ихе мекуна. Нигоҳ ки як ба як қошқа мезани айдирнаш, мерези савзиш қати нахутш яҷоя, гӯштш яҷоя. Вай чия иқа савзи дар иҷаш иқа ҳавай оши ош ҳами гири тоҷикӣ кунӣ, ҳами сирховаву савзова, ҳами ошои наҳори хидму маззаш дигае буд. Лекин ҳами аҳамият додаген маззаи оши наҳор дигае, мардак борӣ. Маззаи оши наҳор дигае. Таъриф нашава, ман дар ҳами кафеҳои ту чизе мехӯрам ку, ҳами ош ҳам хӯрам, чизерам хӯрам, маззаи ҳамун оша намекунам бешухӣ. Оши наҳор мешуд қишлоқда ба ҳамсинфон ай ӯ парид айро як ҳамсинф дорум, Наврӯз ном дорад. Шери нарай мужики зурат. Э, чӣ мекунем? Оши наҳор будай мехамем. Ба вай аус мехамиду, ман аис мехамидам. Мерафтем оши наҳор. Эй, маззаш дига буд, зур буд ба худо. Ҳам соҳибхона хурсанд мешид. Соҳибхонаҳо вақте моро медиданд, хурсанд мешиданд. Мегуфтанд ошмон зиёдтӣ намекуна ирӯз. Оши гизала. Оши гизала. Э мужик, тура 10 бор меган шабо эфир накун, бо пага хоб да мемонед. Э гарде. Ӯ рӯз як одам ами хеле гуфтиса, мега ки шав ами хе хов мега, мегум ки ами Исмоил эфир биромада боша ё не, бо медро мега ки дар эфири иқа тамошо мекунам, э мегум ами Исмоил чӣ фойдай? Бехорам саҳар кор да дер мемонам. Мега телефонам мекушам, беззвук мекунам, мемонам, мега сарма дадри ҷога, мега таи курпа мекунам, исм мекунам, хидма исм мекунам, бо мега мегум ҳами Исмоил олиам дар эфир боша. Кани бе як бор бину мега. Бо мегиру мега телефона мебинам ки олиам дар эфири. Мега ҳами ҳами то соати ду сера мешуни. Ба мега пага саҳар кор да мерам, хов мегира, коргаро ғирғир мекунанд, мега ки ман гуфтам ба манам чанд бор ҳақорат мекунӣ ба меди эфир ман, мега не, ба худо ҳақорат намекунам. Ман гуфтам хай ту ҳақорат накунӣ, вале уҷа чанд таи дига ба меди эфири ман шав то саҳара бедор шиштаган, саҳар меран кор да кор карда наметавонад, ба ҳақорат мега Исмоил, мега фаат қати эфир. Паат дурӯғ нагӯ, қоришканба шӯрбо мекунӣ, мехӯрӣ, кайф мекунӣ. Маҳай ҳама чиза дора. Э мужик, тура ҳамун бачара наоварди қатид. Кадом бачара, Суҳроб Файзуллою? Аксия рафтесай фатир шӯрбо. О, аксия рафтесай, бародаро. Аксияи фатир шӯрбо рафтесай. 250 рубл. Марҳамат кунед. То рӯзи 16 аксияи фатир шӯрбо ай. Фатир шӯрбо. Салом созе. Э саломат, дӯсте дорам дар Ютуб, мефиристад ҳар шом мактуб. Пахши мустақим дорад, иштиҳоро меорад. Дед ё мусафед гӯед, маро молодец гӯед. Ана нека шери зу. Нека шери зу. Бобо Исмоил зинда бошӣ, ош ланҷ шид. Э не, ош ланҷ намешавам. Нависондай ман ҳам як рӯз ҳами хешидум, дер кардум, хоб дамондум, ба баҳонаи регистратсия карда гаште. Суҳб баъд Исфара соат 2 шаб фақат Исмоил тамошо мекунем. Гап нест, брат. Ака бовар кун, талхаи иштиёра кафондагӣ. Салом сози хубе, тағоӣ чӣ хӯрдайси? Ош. Ош, оши як ба як. Ин хеле ошои сафед як кунҷишда савзию як кунҷишда и хеле нест. И ош ҳами тоҷикона. Нигоҳ кун, савзиш қати гӯшташ якҷоя, гӯшташ қати рӯғанаш якҷоя, ҳама ҳами оши тоҷикӣ, оши як ба як. Ҳами хири оши тоҷикӣ хири охи ва чӣ ош Савзиша айҷа мегирӣ, да айҷа қуш мекунӣ, хелӣ мекунӣ, вай маъне надора охи. Вай маззаи ошам намекуна мардак буре. Бо ҳамин мардак боре ҳамин нахуд оша мазза метиҳад. Аҳамият додаги ҳамин ошра ку ман аку бародаро баъзе шуморо намедонам ку, яке ман ҳамин оша ҷура ҳамин зерабои қати хӯрданша нағз мегӯм, салат қати. Баъзеҳо мегӯянд ки баъд оша ҷазир кардӣ ба амеди хӯрдаги, аммо туёда оши наҳор мерафтам, мегирифтам, ангура долак мекардам, мерехтам, ана салата да мерехтам, ангура долак мекардам, ягон мандарина пӯст мекардам, мандарин мемондум, дар гирди банои оша мехе мекардаму ба хӯрдана сар мекардам. Баъд мегуфтан рецептурша гап не. Ҳамсинфон фақат мегуфта. Не, ба худо ҳамсинфон бачаҳои зура не. Бо ҳамин любой маърака равем ку, ҳамсинфон дукас дукас мешинанд, дар пеши ман ҳеч ка намешинам, худум тоққа мешинам, худум тоққа мехӯрам. Мегӯям қатъи шини кав мехӯрӣ. Эй бачаҳо зура ба худо. Ана ҷура. Ёш ҳамин як қошуқ мезанӣ, як қошуқ гӯш мебурам, як қошуқ мезанӣ, гӯш мебурам. Саломат бош. Ба фикри ака Исмоил ҳам ҳамон тӯйдоро шумо медид, дарвозаҳоша маҳкам мекард. Тарафҳои Купчинада авиа мекушодӣ, гизала мешид. Мерем иншоалло. Шаҳрно салом, ош шава бихӯр. Салом алейкум, брат созӣ. Ӯ оша самарқандӣ мегам, мегам. Э вай мазза надора ба худо. Ҳамун ош савзиш отдельно, инш отдельно, вай мазза надора. Аку ман савзира гирам аиҷа дар дарини оши саб, вай ҳамин оши саб сафеда бин намефурта хӯрдан. Аку ман шуморо намедонам ку, ман худма гуфтасе, ман давхели ош ҳамин саб сурх боша, савзиёш гирдиш ҳамин хел пур боша, бо сер руған боша, бо оша ба даст хӯрӣ, вай маззаш дигар. Ака ман қошуқ қати хӯрдум иҷа, оша бо маззаш ку ҳамин даст қати тика кардан, ҳамин тика мекунӣ, тавақа ям меларзонӣ, ҳамин хел мепартоӣ. Зинда бошӣ ака. Шикамдам нависа касе. Шикамдам нестам ака, чӣ ба даст хӯрм мегӣ? Гап нест брат, ба даст мехӯрем. Ҳозир беман дастома шумо. Ана ҷура, иҷа мувофиқи талаб шуд ки Исмоил оша ба даст хӯр гуфтам. Ба даст мехӯрем. Ака мегӯ маззат неста, ҳо маззам нест. Биёем бародаро. Биёй, биёй ҳамиҷон, биёй. Ва алайкум ассалом. Биё. Киси? Кисти? Ёфтӣ? Ана ҷура, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, тика мекунем. Нигоҳ кун, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Лекин аз самом деле оша маззаш ба даст хӯрдана бо дигай маззаш. Биём, бародарон, ассалому алайкум. Куртоб гуфтаги одамай не, бародар, куртоб тайёр. Повур ма ҷавоб додум, барои вай куртоб пешакӣ кард, бара рафта. Ош рафта, тайёр. Ина ман худам ош хӯрдисам. Ош зелак бизанем, ба ҳазр бизанем. Об биёрам тона? Скоро мехӯрем. Сиёҳ ина ҷура камай. Охи, сразу дута намегир ба охири. Охи, дута мегуфти, ҳамунҷа ба худовай рафта ҷура. Ош желанитон боша, ош дорум. Ҳай, ҳози ҳамеша бисмилло гирехӯре. Ай, нашида, ош ҳаста, охи, оша мезанӣ бо. Аку вай рафта ҷура. Бизанед. Қошуқ биёр ё даст хати мехӯрем? Даст хати мехӯрем. Мана ҷура, қошуқ даиҷа мешинӣ, на? Ина қошуқ ба ҳазр. Ба ҳазр иштиёи тамом. Ачки ку дарома. Ака Исмоил, сози хуби, ака? Мешава, алҳамдулилло, раҳмат. Бахшиш, бародаро, ман иҷо чи пахши мустақим дум, чақчақ дорум қати бародаро. Қати ма шашлик нахӯрди, ош хӯрдеси, ош шава. Кия шашлик хӯрдесай? Вай, касе шашлика беман хӯрдесай. Одами шашликхӯр бояд М, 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 м. Характер şu. Söz olsa da kaldı. Mama etmem. Нависонда, ака, ман дар роҳӣ кун ош. Куҷо ди ош роҳӣ кунам? Дунёи умед ҳазорта боши, эфир мекушоӣ. Э, омадӣ? Э, яко қуртоб гуфтам, бояд дигар. Ина омад пору. Кунаята. Намеша бахти питора киштимон чизаро бурдим мондум помидор. Ҳамаро киштӣ? Ба помидор нест, як ним тагая ки ним тоб намеша. Кай ош мехӯран, оли хӯран ина. Нашава ош мехӯран. Ошам ами недавно дим дегм дигар яр. Ҳа? Бе памамош дагани аку намода сабна. Бародар, овоз нест. Ба телефони худ дуро аме одам аме ака чӣ мегӯяд? Чанд бор шуд дуромадесай? О, майли, як минут, ҳамин телефонта звукша гирем ку, овози ҳамин охира фаҳм, тамом. Чӣ ба овоз нест, ака Исмоил? Пулов, пулов. Ина буромада ҳозир. Ба вай гирем. Исмоил Тоҷик ҳарфҳои калон қати яку ан сайти чил чанд ҳазора яку. Сайти 80 ҳазор. Ош мехӯре, ош? Э, раҳмат, ака, на, мо ош хӯрдем. Омада овозаш. Алло. Паста. Раҳмат, раҳмат мегум, на, ош хӯрдем, ака Исмоил. Не, айби телефон ту буда, охи, ба манам громкость телефоном паст буда. Гавзан. Сози, ака, хубӣ? Меша, соз, раҳмат. Саломатӣ. Чо карӣ? Хубам. Ҳечинам. О, Камкам хондагӣ. эфири тамошо мекунем, ба хоб мешем. Зинда бошӣ, брат, зинда бошӣ. Чанд бор дуромадӣ, ман гуфтам, ягон гап дорӣ бо? Як гап дорам. Ҳамун ака Исмоил, ҳамун одамое ки инами чӣ мекунанд ку, сбор мекунанд. Ҳамура бугӯ, ки ай ҳамун мақсаде ки сбор мекунанд, ҳамун одам аввал бифаҳманд, баъд кунанд. Боз мошенникҳо бисёр шудагия. 14 будана Шереметьев Бохтар. Рӯзи 12 май. Рӯз 12 май. Як чи пурсум, ҳамин Тоҷикистон ай куҷош мешем? На, шаҳри Ваҳдат. Оши мана тофтеса чи бо тика кунӣ, мана набинам. Ка? На, шаҳри Ваҳдат мешем, шаҳри Ваҳдат. Як ош ба Мурина роӣ. Оҳ, озӣ дами шави Мурина де, бача, медонӣ дар куҷоа? Метрои Девяткино мегӯям. Бародар, ман дар метро Приморскием, дар ин шави чӣ хеле рӯй мекунам? Я оша стоит роӣ кана надора. Ба почта роиш ки меравам. Инам хеле, ака Исмоил. Фаҳмо, фаҳмо. Барое ки ман чандтоашам медонам, ай пишти намо мехӯранд ката ката, дар дисто чала, дар гардано спичкаи тилло, ай пули мардум. Алҳамдулиллоҳ, рост мегӣ, рост мегӣ. Не, майли, ҳамн касалиш аниқ боша, может хай ёрдам не ки итак. Повур дар куҷай? Повурум иними бародара, иними додар май. Повурум иҷа дор, бина, повурум додари худ май. Повурум қирғиз буд, як қирғиз қати занаш буд. Повурум дар ёдтон ҳаст, видеода медидем ку, як қирғизи истидор. Салом гу, бачора, я салом гу қативи. Ва тезо кашиде иҷа, ягон кас шухину шухин нест, тезо каши, тезо кашиде саки. Ана ҷура, повурум як қирғиз буд, як қирғиз буд, беҳад инсони хуб буд, ба худо, аҷоибот инсон буда. Ҳами додарма повуриро ёд дод. Э, бес, бародарҷон, гапу 100%. О, бахшиш, ман ҷа гав мезанам қати бачаҳо, неудобно айда, брат. Не, ман ҳами гап доштам, гуфтам, ака Исмоил. Фаҳмидам гапта, братҷон. Барое ки ман яде одам мега, навис партов, яде одам магу, ман кона як кай мебуром, мегам бора гап занам, мега 100% ай, мега пул ҷамъ кеста. Короче, сипичкаи тилло дар гардан, чалои тилло. Инам хеле, ака. Гап нест, брат. Амура я медид, масалан, шабине дафш кунем одамои машини. Кори ягон ответ наметем, ай қафои коро дига намегарм. Ман кору бори худам қатим дига. Бохтари дагӯем, бохтарида ака Идибек дагӯен, Идибек чорашона мебинам. Ох, надорам номрошама, о телеграм медорам. Бохтари 918 66 66 66. Сахна. Пага менависем. Медоре нашоти ҳаромхӯро, конкурсбозо, э чи, ами сборкшое ки аз сборо пул мехӯрану фирев мекунанд, бохтари да броед. Давай, брат, давай, хоб. Ана жура. Урозов. Маззаи ош қариб гум шуд. Хурдем, бародаро, хуш омадед. Чӣ хел буд авка? Хушрӯ буд, камтар аҳмад шуда ба фикр. Ака, шумо дер омадед, тайёр кард. 10 минут гуфтим, раз шуд 10 минута гирифтам. Ош дорем, агар желанитон боша, ош ҳаста, оши хушрӯя ош. Ак, хуш омадед. Ягон камбудӣ боша, бахшиш. Я ками омадан ёнҷа. 380 сум меша, як арсикол дига. Дута, дута 760, дута да ята гуфти ку. Дута да ята буд. Кир, калькулятор қидзам, арсиколарам гирифтаган. Чӣ нагирифтаган акин? Нон пони чӣ надорам. Ана ҷура, хаёл бе бачаҳоро ҷавоб тем, газоне. Хуш омаден, ако. Давай, саломат бошед. Биё, ҳиҷомарам дорем иҷа. Ҳиҷома дорем, парикмахер, унуҷада мағз, чағзу, донагӣ, понагӣ, ҳама чи ҳаста. Хуш омадед. Ана ҷура, Исмоил, ҳамон гандумдараву рост буд, дар як шаб 8 гектара решд. Ва ҷура саросима шиде воқеа, ки шуморо вай содиқ буда, ман гектар гуфтам. Ба бачи тағоим гуфт ки ҳад гуфт вай сотиқай гуфт гектар не. Вай сотиқ буда, ман ҳамин гектар. Яке мо бисёрӣ медаравидем, охи 15-20 кас медаравидем. Ба ҷура бовури қирғиз ман рафтам Тоҷикистону вай вай ҷура сезони ангуру эчи замбурош вай дар Қирғизистон замбур дора. Ҳозир мебиё бо биёй бо иншолло ҳаминҷа кор до мегирумша. Вай ҷура сезони замбурбонӣ ё замбур бо чӣ хеле чӣ кор тухми замбура мегирифта? Короче чӯҷа мегирифтиян, ҳамун замбурча мегирифтиян, да тухми замбура чим чӣ кор мекардян. Короче гуфт бояд ман обязательно ҳамҷо бошум. Ҳами байни байн чанд қадар як ҳафтарам не, даже 3-4 рӯза. Байни ҳами 3-4 рӯза мардак бурям додарма ёд додай поварира. Ҳазор раҳмат ба падараш. Мардак бури зур ёд додайша бешхи ёд гирифта. Не аки байни 3-4 рӯза не ҳами як моҳ як ҷоя кор кардан қариб бо. Не ки зур ёд гирифта аҷура. Повур ай хидмам, повур додари хидм. Хӯрда накуш хидм. Повур хидм, повур додарам, хӯрданаш хидм. Ман фақат як ҳунар дорам, мехӯрам халос. Меша алҳамдулилло соз. Биё аки оддӣ чо кардӣ? Сози тенҷӣ. Бачаҳои панҷа қатид кор на кор мекунанд, бачаҳои панҷ не кор намекунанд қатид. Бача оли Урозов. Урозов. Уро. Уро. Афсӯс дар Германия ош нест. Э не. Наход дар Германия калон ош набоша. Охай хай ҳамин рав ду биринҷа гир биё. Ин имиҷа ба телефон мегӯям та чӣ кор кун. Сирас да гир як ош тайёр кун шинзам. Э рӯғани оша бин хай. Ҳамин мефорама ҳамин ош ҳамин хел тика кунӣ ки ҳамин дастот пури рӯған шавад. Айни ми ҷои чиликат рӯғанош буроя оша. Э роҳат мекунӣ да ба ҳамон оша хӯрданда. Оши қоқа мазза надора хӯрданаш. Аки баъзе одам не ки ош серӯғанам хӯрда наметавона ӯ. Ман ҷура ҳамин оша серӯғанша мезанам. Рамазон Урозов. Як шӯълаи хонум абор ба хато хато кардам. Ман дорум ин мега ошхӯрӣ ман ин хато кардам. Хеле уҷа дар навис охир. Хеле инсон як бор хоншам хеле Урозов. Э билет ба тарафи Москва чи не Бохтори ҷо арзон шуда ки 9500 рубл то Душанбера. Куло ай Куло ай Москва Кулобам, ай ина ай Шереметьево Бохтарам, ай ҳамаи ҷош 9500 рубли. Ай Москва? Билет арзон шуда мардими Москва ай Питер ши. Ай Питер ҳам арзони арзон ё як хел рӯза аст 16800 16500. Ай ве билет мегирим поезд қати мезанам як бега бега аҷа мешум саҳар дар Москва мешум ай Москва билета мегирим мерам. Бачаҳои Питер. Акмас Душанбе ай Москва ба рӯғани зағир ош ош бихӯр. Ба рӯғани зағир аями. Зағир қати ва яҷоя. Рӯғани зағир қати рӯғани чим чиқали пахтай махтай чи яҷоя. Лекин бовар кун алҳамдулиллаҳ ҳазор бор шукр. Ҳазор бор шукр ҷура. Аллоҳ дасти дарда набинад додарҷон. Аллоҳ дасти дарда набинад. Ана ҷура. Ош буд набуд. Ош тамом. Алҳамдулиллоҳ дастора мешӯем мебинем ба эфирда чақчақ мекунем. 99 99 11 11 23 99 11 23 99 991 123. Ана ҷура, да хидмам, ҷура, хидмам. Вай давраҳои студентӣ май, давраҳои донишҷӯӣ май, вай донишҷӯим. Ӯ вақто донишгоҳи миллӣ да мехондем. Ӯ сурат, ҷура, 10 сол пешай, 10 сол пеш, соли 2014, 2014, 2015. Вай анаму солоай, ҷура, соло ёш будем. Эй, ҷавонӣ рафт, ҷавонӣ рафт, эй сабзӣ намедонӣ, ҷавонӣ рафт, ҷавонӣ рафт, эй хуби Зарафшонӣ, ҷавонӣ рафт. Гузашт он лаҳзаи ширин, бирех он бодаи маҳин. Гузашт он лаҳзаи ширин, бирех он бодаи маҳин. Куҷо шуд косагардонию коса? Эй, хел нест. Шикаст он косаи зарин, бирех он бодаи маҳин. Шикаст он косаи зарин, бирех он бодаи маҳин. Куҷо шуд косагардонию коса? Эй, ҷавонӣ рафт, эй, ҷавонӣ рафт, рафт ҷавонӣ, ай афсӯс. Давай. А? Намон дар киси ман пул намон вообще. Бола як ки ман дар кисам пул мемонӣ, раҳ да мана мезанам. Партем. Мерем. Партем, шакем халос. Шикамба даромад, сар шид. Салом алейкум. Бо Убайдуллои Каромади хеле мехонам. Бачагиям бекасу танҳо гузашт, бо дарав, бо хушачиниҳо гузашт. Бачагиям бекасу танҳо гузашт, бо дарав, бо хушачиниҳо гузашт. Доманаш аз хуша пур аз роҳи умри мо гузашт. Бачагиям бо қатори турнаҳо якҷо гузашт. Шеъра ҷазир кардам, мега гизалача, куҷо мерем? Муслим дар дунё одами соз нест. Э, ту рекорди репероро задӣ чуа. Саломат бошӣ, саломат бошӣ. Иҷдову довно изда касе. Якта барои падар гуфтай хонед. Барои падар, барои падар, барои падар. Имшаб дилам барои падар гиря мекунад, борон ба рӯи боми падар гиря мекунад. Эй, номи туро ба ҳавли тиреза навиштаям, эй, номи туро ба ҳавли тиреза навиштаям. Э, ҳар ҳарф дар баробари ман гиря мекунад, ҳар ҳарф дар баробари ман гиря мекунад. Эфири Хуҷандиё буд ку, ҳамаро алараш кардӣ. Хонданои туро чӣ хел аранжировка мекунанд, ман намедонам. И Зиёвиддин ай ки ҷо омад нависта. Зиёвиддин шерои зур мехонад на самом деле. О, мардуми Ванж, салом алейкум ва раҳматуллоҳи баракату. Период. Э, ҳақорат накунем, бародар, Марат, дашном накуне, бача. Фитна наандоз дар байни мардум, фитна наандоз, Марат, як бори дига ҳақорат мекунӣ, удалить мекунам. Ҳақорат накун. Чӣ ба ту бародароро ҳақорат дорӣ? Як савол: чӣ дар хизмат қатъи курсантҳо бо командиро будӣ? Ман қатъи солдатҳо будам. Чӣ хеле кайф кайси, Умар? Вай курс школаи прапорщико мегуфтанд, мо солдатҳои ҳамун школаи прапорщико будем. Ва ё дарс мехондан дар оҷа, мо ваёро дарс медодем. Ака Исмоил барои мома хонависта. Биби ҷонам меояд, дилу ҷонам меояд, бибим ояд, мо хурсанд, кисаҳояш пури қанд, мағзу мавиз меорад, чизи лазиз меорад. Боз шаёдум бро, ҳамин мехонам ба завқ, шеър аёдум мебро. Агар не медонам давоми ҳамина, аёдум мебро. Гуда гудам шеърам мехонам. Мардуми Исфара, зинда бошед, мардуми Исфара. Модар, модар, касе ба ҳиммат бошад, дидори шарифи ӯ ғанимат бошад. Ҳоли бе ман микрофона биёрам, микрофон хонам. Микрофон куҷо шуд, микрофон? Наёфтум бо. Э, бо наёфтум ша. Ай, ҳа, ёфтум, ёфтум, ёфтум. Ёфтум. Э, Муртазо! Муртазо? Як, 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 як. Муртазо! Як, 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 як. Пас бад баланди бад чӣ? Як, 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 як. Э, Муртазо! Як, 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 як. Эй дӯст, эй дӯст, эй дӯст. Эй дӯст, эй дӯст, эй дӯст. Ранҷи ту азоб кашад, ки рӯи ту накӯст. Мардум гӯянд, мардум гӯянд. Э, микрофон ҷазир шуд. Чӣ хеле ай? Ҷазир шуд сай. Мардум гӯянд биҳишт хуб аст ё дӯст, эй бехабарон, эй бехабарон, биҳишт бо дӯст накӯст. Хоб, инҷо як бародари мо сухани табрикӣ дорад. Суханро ба акаи Шодибек медиҳем. Акаи Шодибек, эй давлат ба сарат, 103 сола шавад, калпи сарат. Марҳабат. Акаи Шодибек, ба майдон биро. Эфирда биё. Акаи Шодибекро ба эфир даъват мекунем. Акаи Исмоил аксияи фатиршӯрбо рафтааст. Бале, бародари азиз, дӯстон, бародарони азиз, дар қурутобхонаи Исмоил Тоҷик аксияи фатиршӯрбо рафта истодааст. Аксияи фатиршӯрбо то рӯзи 16 май давом дорад. Аз ҳамаи дӯстон, бародароне ки дар шаҳри Санкт-Петербург қарор доранд, хоҳиш мекунем, марҳамат карда ба ин кӯлбаи хоксоронаи мо ташриф намоед. Нархи қурбон дар аксия, нархи фатиршӯрбо, нархи фатиршӯрбо дар аксия 250 рубли русӣ ва як чойник чой як ба яки Исмоилӣ. Марҳабо, дӯстони азиз, мо омадани ҳамаи шуморо интизорем. Инҷо як бародар мегӯяд, ки як шеъри модар хонед, як шеъри модар. Модар, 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 касе ба ҳиммат бошад, дидори шарифи ӯ ғанимат бошад. Аз маҳзани панди ӯ бигир арзонӣ, аз маҳзани панди ӯ бигир арзонӣ, фардо чӣ кунӣ ки ганҷи қимат бошад. Марҳабо, Шодибек, шуморо ба эфир даъват мекунем. Дӯсти азиз, дӯсти азиз, шуморо мо ба маҳфили худамон даъват мекунем, бародарҷон. Аз акаи Шодибек хоҳиш мекунем, ба майдон барояд. Сухани табрикӣ ба акаи Шодибек, дӯсти шоҳбача, дода мешавад. Бас шайқа пас кард, нафаҳмидам охи, амина чӣ хеле пас мекуна? Ина Муртазо мефаҳмам, пас. Баланд шуд. Алло, алло, як, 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 ду, се, як, ду, се, як, ду, се, ду, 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 се, як, як. Байди Зафар Нозим. Инҷо як бародари азизи мо байди Зафар Нозима талаб кардааст. Хоб, мехонем суруд мувофиқи талаби ин бародаре ки суруди Зафар Нозима талаб кард. Рафтем. Боз омадам ба кӯи ту, эй қиблаи умед, эй модаре ки соати ҷонам сарои туст. Боз омадам ки бӯса занам бар мазори ту, эй модаре ки соати ҷонам фидои ту. Оҳ, модарам, модарам, эй модарам, модарам, оҳ, модарам, модарам, ҷон модарам, модарам. Бас, ай бас, ай бародари азиз, бас, шайқа пас ки намеза ку. Шодибек, бироем ба саҳна. Шодибек, киҷо шудӣ, Шодибек? Баъди шаббахайра хона кисбонесона я табрикот кардам ба овози Зафар, гап нест. Ҳоҷи Ором, Орзу юрист, салом алейкум, бародари азиз, дӯсти азизи мо Орзубой, Аллоҳ нигаҳбонат боша, бародар, Аллоҳ мушкилитон осон кунад. Ҳофизо мурдан, ту ҳофиз шудӣ. Ман ҳофиз нестам, ин шавқҳоам намебара. Исмоил, барои чӣ пиёз бизан, овоз рӯшан шава, ранги матлубаи ёвни хонеси. Тине ки васи гап додида на самом деле. Месондай тоба ёд навзамбило чо кадеси ёд тағои ай бай ба худо бира, ду ракат намоз бихон, дар ҳаққи очаҷонат и коро кор нест. Бале, бародари азиз, рост гуфти. Сафар Одинаев, зинда бошӣ, Одинаев. Масшақар, ман бачаи бахир буда. Э, бас кун, рӯдаҳом кандай хандара. Хе, буро, Шодибек, шуморо ба майдон даъват мекунем. Шодибек, чӣ хел меша ин маҳфили мо бебаранда? Ман худам барандагӣ кунам. Эй дӯст, Шодибек, эй дӯст, эй дӯст, эй дӯст, ранҷи ту аз он кашам, ки рӯи ту накӯст. Мардум гӯянд, мардум гӯянд, беҳишт хуб аст ё дӯст. Шодибек, ай дӯсти азиз, эй дӯсти азиз, эй дӯсти азиз, беҳишт бо дӯст накӯст. Марҳабо. Расонда аққори ёвонӣ гир, аққори ёвонӣ. Эй дӯст, эй дӯст, сари манзили ту вой бигирям. Э булбул шаваму, э булбул шаваму, вой ба такрор бигирям. Э аз гирьяи ман, э аз гирьяи ман об шавад санги мазора. Э ҷӯе шаваму, ҷӯе шаваму, вой ба такрор бигирям. Эй дӯст, эй дӯст, эй ранҷи ту аз он кашам, ки рӯи ту накӯст. Эй мардум гӯянд, эй мардум гӯянд, беҳишт хуб аст ё дӯст. Эй бехабарон, эй бехабарон, беҳишт бо дӯст накӯст. Эй дарё ҷолаи миёни дарё ҷолаи ҷон, эй бишкаста сари чинори 50 солаи ҷон, эй бишкаста сари чинор, эй афгорум карда ки. Эй ишқи духтари мардум ба ин ҳолам кард ҷон, эй ишқи духтари мардум ба ин ҳолам кард ҷоне. Эй ошиқ ки ба ошиқе ҷигар месӯзад, эй ҷон, эй дар суҳбати маъшуқе табар месӯзад, эй ҷон. Эй шам дар бари хуршеде, эй шам дар бари чӣ хеле будам ҷан, шам дар бари парвона зи васли шам пар месӯзаде. Ҳами хеле буд охириш. Шам дар бари хуршеде, чӣ хеле буд, ай ёдум бирома, охириш ай ёдум бирома. Ҷазир кардем майдона. Ҳофиз фонограмма мурд, Ҳофиз гум кард шеда. Ака, насиб бошад, туюмда даъват мекунам, бо нагӯи заказ дорум. Як бор доклад и хизмата бикунайсон. Бош гард дар шоху далов нависта касе. Як бор овозат хаста нашавад. Саломат бошен, саломат бошен, саломат бошен. Як бор да э доклад и хизмат да ёдам баромадага. Я тай давлат ман Холов Шоҳ Паноҳ. Ман намедонам ин шера. Ай давлат ман Холов, фалак, фалаки даштӣ мехонам, фалаки даштӣ. Эй чархо фалак маро ба чарх овардӣ, эй кулоби бадам маро ба Балх овардӣ, эй ҷон. Эй кулоби бадам оби ширин мехӯрдумӣ, эй саргаштам маро ба оби талх овардӣ, эй ҷон. Эй саргаштам маро ба оби талх овардӣ. Нависонда ту нашид хондеси ё байт? Ассалому алайкум, созин, хубе? Иншаалло, иншаалло. Пат девонаи нависта касе. Як бор доклади ҳе, ман доклади хизмата намедонам. Умар, як бор нависондӣ, ба саёди ман баромада рафтага. Ӯ даври хизмат чӣ хеле доклад мекардам. Яке байд афша худо бизаната, нависта касе. Саломат бошӣ, Випер канал, барои гапи гуфтагӣ. Ман шери ман ҳайрон, чӣ мегӯӣ? Ман худмам намедонам чӣ гуфтесам. Я ту ҳайрон нести, иҷа ҳама ҳайронай. Иҷа 171 одам ҳайронай, ки ман чӣ гуфтесем. Ман худмам ҳайронам, чӣ гуфтесем. И беақла ки микрофон додай. Бухон чандум чандум, бухон, овозат хаста набоша, бухон. То ёдгирита хон, гу ай Камолча гир, Исмоил, бо Камолчаш ка гирин. Билет Москва Хуҷанд 16 май. Бародар, кадоме ки билет пурсесай, дар ватсапи авиакасса Исмоил Тоҷик нависонен. Авиакасса Исмоил Тоҷик, чиптаҳои арзон ба тамоми рӯи дунё. Рақамҳои ватсапи мо +7 952 225 69 33. Занг занен, дӯстони азиз, ё ин ки дар ватсапи мо нависонен. Чиптаи ҳавопаймо ба тамоми самт, ба тамоми рӯи дунё гирифта мешавад бо нархи арзон ва дастрас. Ака Исмоил, пеши овози мана Илҳом Муродов бина, гирьяш мегира бора. Ака, шимбиринҷ доре? Не, шимбиринҷ надорем, ош доштем, тамом шуд. Як тадая Исмоил. Микрофон, микрофон, микрофон. Сухани табрикӣ ба Випер канал дода мешавад. Випер канал, шуморо ба эфир даъват мекунем, дӯсти азиз, марҳамат. Ссылкаи пахши мустақим мо дар шабакаи телеграми Исмоили Тоҷик. Бародаро, даромада через ссылка метавонен дар пахши мустақими мо иштирок кунед. Инҷо як бародар нависонда, ки Исмаил, ты ям мошенники, ранги бобуҷон. Бародари азиз, ранги намешава. Аллоҳи нозанин ҳамаро ба шаклу сурату сирати худаш офаридагай. Ба ҳамин хотир, дӯсти азиз, ман ранги худмам, ранги дига одам накунен мана, илтимос. Ранги мана бинен, ранги ҳама одамои дигара бинен. Дар ин дунё ягон кас яхе нест, ҳама характерош гуногунай, симо низ гуногунай. Даже отпечатки пальцаи ҳар як одам фарқ мекунад, даже размери патинкашон як намешавад. Пои як одам калтай, пои як одам дароз. Як тайрудаки хон. Маро бисуду фурӯ рехт ҳарчи дандон буд, маро бисуду фурӯ рехт ҳарчи дандон буд, ин набуд дандон, лобал чароғи тобон буд. Сафеду симзада буду дуру марҷон буд, ситораи саҳарӣ буду қатраи борон буд. Ина, дӯсти азиз, то ҷаҳон буд аз сари одам фароз, кас набуд аз роҳи дониш бениёз. Одамони бохират андар замон роҳи донишро ба ҳар гуна забон гирд карданду гиромӣ доштанд, то ба сар андар ҳаме доштанд. Дониш андар дил чароғи равшан аст, ваз ҳама бад бар тани ту ҷавшан аст. Ина, дӯсти азиз. Акрам, микрофона дур бигир, овози соз. Э, намеша, ини хеле хеле қапум. Як, як, як гап нест, не ки Аҳмад Бобоқул нақапад. Ака, микрофона дур бигӣ, бихон, овозат соз мера. Ака, шимбиринҷ доре? Не, мо шимбиринҷ надорем, бародари азиз. Ай рӯдакӣ хондум. Исмоил, тиям мошенники, ранги бобоҷон. Саломат бошӣ, дӯсти азиз. Мошенникӣ мана агар кадомед медонен, даромада через ссылка пахши мустақим ба биёедтон инҷа ба. Рӯи рӯшод гап занед, ки то дигарорам фаҳманд ва манда бовар накунанд. Кадоме мошенникӣ ин бора медонад, хоҳиш мекунам, пахши мустақим мода биёя, ҳамроҳи мо рӯ дар рӯ иста гап зана, исбот куна. Мо, бародарои азиз, як бор дар пахши мустақим ваъда дода будем ва боз низ ваъда медиҳем, ки аз даруни ютуб, умуман аз даруни интернет меброем, мерем, даф мешем. Тура молодец гӯянд, маро молодец гӯед. Гапат надорам, брат. Худо, зинда бошӣ. Шодибек, Шодибек, дӯсти азиз, дӯсти азиз, мо шуморо интизорем, бародари ҷон. Бародари ҷон, сухани моро рад накун, зеро инҷо 272 нафар ба майдон баромадани шуморо интизорад. Мо ташнаи дидори шумоем. Эй дӯст, марҳабо! Эй дӯст, эй дӯст, биё, майдон туро интизорай, биё. Афтоб зама кунам, ман мефуром. Чӣ гуфте, саи девона нависонда? Афтоб заман кунем, ман фуром. Саломат бошен, дӯстони азиз. Барои бачаҳои Данғара бихон, нависонда. Барои бачаҳои Данғара чӣ бай хонум охи? Бачаҳои Данғара, ба пеш! Ман барои Данғара шеър намедонам охи. Чӣ хелеай барои Данғара шеър, чӣ хелеай, бародарон, намедонам. Лекин бачаҳои Данғара, ба пеш! Як савол: дар кӯдакӣ симбалон бозӣ карданӣ? Бале, симбалон бозӣ кардагим, чархак бозирам бозӣ кардагим. Чархи коляска набуд мода, ядиска буд, балон буд, бозӣ кардагим. Бардон, бихон то саҳара, хон, ака Исмоил. Саро, саро, дӯсти азиз, бихон, ки булбулон дар саҳро худашонро дор кашанд. Бихон, бихон, овози хунукат то равшан шавад. Бихон, микрофон сӯхт. Як табрикоти самарқандӣ. Оҳо, табрикоти самарқандира, рости гап, як суруди самарқандӣ хонум мешавад? Ака, табрикотша намедонам, самарқандӣ як суруд ба лаҳҷаи самарқандӣ. Эй, накуна, худо накуна, моро аз шумо ҷудо накуна. Эй, ғир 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 мекуна, эй, замина чиқир мекуна. Эй, одина, одина, лайлак омадай дина, одина хамир кардай, ҳезумаш камӣ кардай, бобо ба ҳезум рафтай, арғамчина гум кардай. Эй, як булакам дубу, ду булакам дубу. Эй, чикма чикори, лаби ҳавзи заргарон, мӯе дори то миён, мӯи лаҳон, ишқи лаҳон. Як булакам туху, ду булакам туху. Эй, нози, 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 ҷамилаи мӯи дарози, нозак накуна ҳавоси, кай беши ман барози. Нози, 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 рубоб тамбури сози, ҷурме шуд ба авози. Эй, накуна, худо накуна, моро аз шумо ҷудо накуна. Ғир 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 мекуна, замина чиқир мекуна. Чиқила э даше деврои ман, девро ки шумо айвара деврои. Тавба, марҳабо. Эй, ха, кали таманда те барав, аки Зафар, кали таманда те барав. Дара чӣ хеле кунам? Калит на Муртазо бу. Салом, ака Исмоил, ширчой надоре? Не, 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 надорам. Дига туям гузаронӣ мешанасам. Авиабилет маҳкам. Исмоил Ҳофизиро ба саҳна таклиф менамоем. Сав дили зури бад мехӯри, раги фарзорӣ. Хуршед, афтоба ман кун, ман мефуром. Чӣ гуфте, саи? Сози хуби, тенҷи, саломатит хуба, Исмоил? Алҳамдулилло. Меша шерина ранге эшон рудинҷиён сухан кун. Зинда бошӣ, дӯсти азиз. Салом алейкум. Изо намекашӣ? Не, изо намекашем, бародар, чӯ изо кашем? Аз тарафи мардуми Симиганҷ зинда бошен. Зафарҷон Давлатов, зинда бошӣ, дӯсти азиз. Ака Исмоил, бекори чӣ? О, бекор. Сози хуби, тенҷи, саломатит хуба, Исмоил? Меша Али Одинаев, алҳамдулилло. Ака Исмоил, чанд ҷинат задай, чӣ нестай касе? Салом ва алейкум. Афтоб, амо чираш? Афтоб заман кне мега, ман мефуром. Чӣ гуфтесай, акаҷон? Чӣ ба ай каду қимовӣ? Қимов нестам, як вақт қимов будам, ози не дига. Сози хуби, қимов набудам, просто камтар дилма гирифта буд, не ки мехӯрам. Симиган ба пеш. Аюб Исаков салом мега, саломат боша. Салом алейкум, брат. Дина шумоне барои гирифтани маълумот бо забони тоҷикӣ лайк монед. Ва пеш, зинда бошӣ, брат. Шимбрюк ин яъне шимбиринҷ, ина чӣ хел фаҳмем? Чида айкаду қимоби? Қимоб нестам, бародар. Исмоил бародар, як ахмақӣ моро фиреб кард, имконият бошад, расмаша мемонди. Кияй ва Шодибек, боло буро. Ака, дангича дорен? Дангича не, надорам. Симиган ба пеш, зинда, сози хуби, ака Исмоил, ба гап нест, группашон тинҷай. Лайк барои группи тинҷаш. Саломат бошӣ, зинда бошед. Ҷинит задай? Не, ҷин назадай. Барои Самарқанд якта, брат, хондум ку барои Самарқанд. Салом алейкум, бобои Исмоили Сомонӣ, зинда бошӣ. Ай Ҳодина Ҳошим бигир. Рома мери, 5 сол мехонӣ хитоӣ, баъд и акара лавша мефаҳмӣ. Бачаҳои Қабодиён, зинда боше. Барои Ёвон, барои Ёвон хондум ку. Исмоил, як мошенник моро фиреб кард, расмаша мемонӣ дар ватсапам, нависон, мебинем, ака. Оли за рулёмум, расм дар хона мером. Чӣ ба айкаду қимоби? Қимоб нестум, Умарҷон. Самарқанда барош, зинда боше. Факултети физикара тамом кардагӣ, брат? Ҷазирада не, факултети биологияра. Биология, физика ҳарч барбабара. Руд сиёҳ тувори шоир нависта касе. Барои бачаҳои Қаратоғ, зинда бошӣ. Ояд родной, зинда бошӣ, шери Аллоҳ, саломат бошӣ. Кӯдакида самокат доштӣ? Доштум, бародар. Салом, бобои Исмоил Сомонӣ. Салома, ака Исмоил. Ҷинат карай, микрофон гирифтӣ? Не, рақси кайр дар кутул мемотонӣ. Барои бачаҳои Кулоб як суруд бихон. Салом алейкум, акаҷон, ба пеш, зинда боше, зинда боше. Кӯдакида самокат доштӣ? Бале, доштум. Гап нест, брат. Дар ҳаққи мардуми осебдидаи тоҷике дуо кунем. Дуо кардем, дурӯға нахон. Дурӯғ нахондам, ака. Праздника отмечать кадай? Чӣ бало? Не, бародар Исмоил, намехонӣ моро, хондестем. Из Турция салом алейкум, зинда боше мардуми Турсия. Салом алейкум, бобои Исмоил Сомонӣ. Во алейкум басалом. Самарқанд ба пеш, зинда боше. Салом алейкум, ака. Валлоҳи қасам, маззат нестай, хита бухон. Ака, хафа наша, ака, рост меги, хидма хондан. Кӯдакида самокат доштӣ? Бале, ака. Худо бигира корота, аз хандара таҳорату шикаст. Салом ба ҳама, як табрикоти хуҷандича шавад. Рости гап, ман хуҷандира намедонам, уқасо лаҳҷашонам. Хуҷандира чӣ хеле гап занам? Як, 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 майдон, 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 як. Мана мешунавӣ? Як, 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 як. Эҳа, и барвақт мурдай ку. И барвақт мурдай. Бачаҳои сарбанд, зинда бошен. Эс и сағира чӣ шамол дайров карда боша? Ёве, ака Исмоил, ба чӣ шудааст, микрофон гирифтай? Як ғарибоя хурсанд каросӣ. Кай боз ҳамин хел нахандидем. Зинда бошӣ. Ҳа, ҷона, бихон, ҷонам, бихон. Аббос, якта бигӣ. Аббос кия? Кӯдакида самокат доштӣ? Бале, бародари азиз, самокат доштам кӯдакимда. Ҳавои ҳавоӣ шудайт, бародар. Ба хотири хурсандӣ, ба хотири як лаҳза ҳамроҳи дӯсто вақта хуш гузаронданай. Нависонда э голубой. Голубой ман нестам, э бародари азиз. Худат магар голубой ҳастӣ, ки голубой менависӣ? Муҳаммад, садқаи номи Муҳаммад шавӣ, бародари азиз. Муҳаммад, дӯсти азиз, зинда бошӣ. Муҳаммад Абдураҳмонов, бародар, ҳазор раҳмат барои ин сухани бемаънии нависонда. Симиганҷӣ чӣ бало? Бале, ман аз Симиганҷ ҳастам, дӯсти азиз. Салом алейкум, ай бачаҳои Қабодиён, 50-солагӣ. Бачаҳои Қабодиён, зинда бошен, зинда бошен, мардуми Қабодиён. Чӣ ба каду қимобе? Бародари азиз, ман аз каду қимоб нестам, ин гап хатост. Як вақтҳо каду намехӯрам, ҳоз дига мехӯрам. Ака Исмоил, аму видеои гуфтӣ, кира очаш Кружка қати задаи девонаи бад буд, ячи хандем. Э, зинда бошӣ, дӯсти азиз. Э, боши мана рақси капр дар кутал метонӣ? Чӣ хелияи рақс? Бо и рақсша ман нафаҳмидам. Чо кади? Алҳамдулилло, хубум. Кӯдакида самокат дошти? Бале, бародари азиз. Э, бача, ай Симиганҷ чӣ? Бале, ман аз Симиганҷ. Какой вы весёлый, всем мир землям. Зинда бошед. Ака, шимбиринҷ меню дамон гап нест, шимбиринҷ мемонем. Чӣ да ай каду қимоби? Э, Умарҷон, як бор нависондӣ, бародар, бас будагист. Қимоб нестам, Умар дӯсти азиз. Каду беҳтарин хӯрок ай, хӯроки беҳтаринай, маззашам маззаи таъми хуб дорад. Каду яке аз сабзавотҳое ҳаст, ки дар минтақаи Тоҷикистони худмон зиёд парвариш карда мешавад. Аз каду якчанд намуди хӯрокҳо омода карда мешавад, барои мисол, ширкаду, барои мисол, каду шӯрбо, каду лафкак, каду ҷӯшак, кадуи таялоӣ. Мо чӣ ба каду, кадуро дӯст медорем. Каду хӯроки, каду сабзавоти бениҳоят хуштаъм аст. Кӯдакида самокат доштӣ? Бале, бародар, самокат доштум кӯдакимда. Салом алайкум, бобои Исмоили Сомонӣ, зинда боше. Э, микрофона ба даст шудай ку. Ин микрофон аз куҷое ба дастам афтод? Ин микрофон дар ин корхонаи мо аз куҷое пайдо шуд? Ман, бародар, бо мегӯям, кӯдакида самокат доштӣ? Бале, бародар. Як савола як бор нависонем. Е, бача, инқа бачаҳои хира, шумо савола як бор, як бор нависон, бача, беҳудагардӣ накунем. Салом, дӯсти азиз, зинда бошӣ. Ака, ширбиринҷ менӯдамон гап нест, барои бачаҳои Қаратоғ. Зинда бошед. Аз Қаратоғ омадем, э, сина ба доғ омадем. Аз Қаратоғ омадем, сина ба доғ омадем. Э, сина ба доғ чӣ боша, ё суроғ омадем. Э, сарсари санги сиёҳ намозата хонда биё, сарсари санги сиёҳ намозата хонда биё. Э, дар сари санги кабуд ӯ духтараки буд, дар сари санги кабуд ӯ духтараки буд. Аз Қаратоғ омадем, сина ба доғ омадем. Аз Қаратоғ омадем, сина ба доғ омадем. Сина ба доғ чӣ боша? Офис, офис, микрофон аги ки микрофон часпид, микрофон часпид. Э, бача, микрофона наҷумон, микрофона наҷумон. Калонкаҳо ай пеши калонка, кӯдакҳо ай пеши калонка. Э, бача, кӯдакҳо, мегӯм, дар пеши калонкаҳо бозӣ накунед. Кӯдакҳоро ай пеши калонкаҳо гирен, нима кунед, майдона ба тартиб дод. Э, акаи химчак ба даст кӯдакҳоро ака Исмоил ла ҷоду каранд чин шуморо. Не, дӯсти азиз, ҳам ту суҳбат дорам. Салом из Истанбул. Зинда бошен, мардуми Истанбул. Фаридун Каримов, дӯсти азиз, дашноми беҳуда накун, бародар, барои худат гуноҳ мегирӣ. Бародари азиз, Аллоҳ хорат кунад ба ин дашноми карагӣ. Хоба паронди, додарам, давом те. Дар худат савол: чӣ ба ай Аюб метарсем? Ман, бародари азиз, на ай Аюбуш метарсам, на аз дигаву на аз дигаш. Фаҳмидӣ, бародар? Ман, бародари азиз, мехоҳам ҳамроҳи шумо суҳбати дӯстона дошта бошам. Хоҳиш мекунам аз он нафароне, ки саволҳои провокатсионӣ медиҳед, аз майдони мо берун шавед. Ин майдон ҷои фитнаву ҷангу ҷанҷол нест. Эй дӯсти азиз Аҳмад, садқаи номат шавам, бародар, фитна наандоз. Дар ин ҷо ки даромади, сухан танҳо аз дӯстӣ бояд равад, сухан танҳо аз дӯстӣ, ягонагӣ, бародарӣ. Шеърхониву ғазалхонӣ мекунем мо. Мо дар инҷа, бародар, ош як ба як хӯрдем. Ту дер кардӣ, вале ҳеҷ гап надорад. Пага биё, оши дуюмшам дайрон мекунем. Бародарон, дашном накунем, хоҳиш мекунам, дашном накунем. Халқи мо ҳеҷ вақт аз якдигар пасзанӣ намонд. Не, бародар, ин гапро нагӯй. Миллати мо беҳтарин миллат, беҳтарин мардум аст дар рӯи ҷаҳон. Тоҷикистон ба пеш, ба пеш, Тоҷикистон. Як Фаридун моро бениҳоят дашномҳои зиёд карда истодааст. Фаридун, бародари азиз, аз шумо хоҳиш мекунам, дашном накунед. Фаридун ҷон, бародар, отат нагуфтай, ки бачам, ӯ чизе ки Худованд дар байни по туда додай, вая дар ҳар ҷо назан. Ӯ чиза қадр шадон, шукргузорӣ кун, Аллоҳро ҳазор бор шукр гӯ, ки ӯ чиза насиби ту гардон. Метавонист дар ҷои ва як чиз дигарро насибат кунад. Ва ҳамон Аллоҳе ки ҳамон чиза насиби ту кардон, ҳамон Аллоҳ қодир аст, ки ҳамон асбоби туро аз кор монад. Бародари азиз, эҳтироми худо ба ҷо дор, дашном накун. Дар инҷо хоҳаро модаро ҳастанд. Хоҳиш мекунам, дӯсти азиз, ба беодобӣ роҳ надеҳ. Фаридун Каримов, падар дорӣ магар, дӯсти азиз? Наҳубимая гузаронед. Бале, бародар, микрофон уқа хосияти хуб надора, бародар. Оҳо, микрофонам хосияташ безеб гӯед. Бародар Фаридун, дашном надеҳ. Фаридун, е Фаридун, маҷбур накун ҳаминҷа падарада салом роҳӣ кунам. Фаридун, магар ту падар дорӣ, модар дорӣ? Э Фаридун, э Худо заната! Фаридун, дафша тез, ин бало зада сагпаронако гире нисаги дайду омада инҷа гире дафкинаша. Киҷоро нигоҳ каресен? Баз ма вайрон карден. Байни майдонда саг биромад. Э бача, соҳибои ҳамин саго, саготона банден. Охи туи мардака вайрон кардесен шумо. Э туя ҷазир кард, як саг биромад, ҳамара гирезон. Зинда бошӣ, Фарид, саломат бошӣ. Бобои Қабодиён як суруд хон. Ман, бародар, барои Қабодиён суруд намедонам охи. Исмоил Фалакӣ хон. Эълоним ба касе ки аз ватан канда шавад, э афтад ба ғарибию ба кас банда шавад. Э чархи фалаке гарда ду ояд ба ватан, э ин мурдаи 100 сола зинав зинда шавад. Э ин мурдаи 100 сола зинав зинда шаваде. Як як офис намегам. Эй ман мемирам, соли баҳоре бошаде, эй дар мурдаи ман хешу таборум бошаде, вой, эй дар мурдаи ман хешу табор бисёре, э дӯстон боше, дӯстон, э бо дӯстон бошане, вой. Эй мурдаи маро сари баландӣ монеде. Аёдум ромад. Э шояд ки расад бӯи ватан бар баданам ҷод. Аёдум ромад, узш аёдум ромад, бо аёдум ромад. Барои бачаҳои Бадахшон, зинда бошед, мардуми Бадахшон. Мардуми Бадахшон бениҳоят инсонҳои хубанд. Мо нону намаки ин мардума зиёд хӯрдем. Ман, бародарои азиз, дар Хоруғ будам, дар Ишкошим будам, дар Шуғнон будам. Ман, бародарои азиз, Поршневда меҳмон будам, ман Рошқалада будам, Шохдарада будам, Мурғобда будам. Зинда бошед, мардуми Бадахшон. Аз ҳаминҷа саломи худма барои ҳамаи шумо мерасонам. Бародарои бадахшонии ман бениҳоят инсонҳои меҳмоннавоз, меҳмондӯст ҳастанд. Аслан гирем, мардуми Тоҷикистони мо ҳамаш инсонҳои меҳмондӯстанд. Ҳар куҷое ки мерӣ, бо ҳамон як бурда ноне ки дар рӯи дастархонашон аст, ё ин ки ба тамоми бойгариашон пешвозат мегиранд. Дар меҳмоннавозии мардуми Тоҷикистон садқа, Тоҷикистон садқа, Бадахшона садқа, Кӯлоба садқа, Зарафшона садқа, Мастчоҳи Кию, Хуҷанду Душанбера садқа. Ба пеш Тоҷикистон, ба пеш! Ака, барои бачаҳои Ванҷ як суруд хон. Ман намедонам байди Ванҷи, бародар, байдои Ванҷира ман намедонам. Шашмақом бихон, Исмоил. Байди Шашмақом чӣ хеле буд? Байди Шашмақом ман намедонам охи. Гавзана ман медонам. Сағираи симиганҷӣ ай хурдаро шикамад, ранги қаври сағирача шудай. Зинда бошӣ. Эй, гапе додару. Бо ягон роҳ нашидесай? Не, бародар Гулия Валиева, бо ягон роҳ нашуд, бо ягон роҳ нашуд. Гулия, Шашмақом бихон. Шашмақом намедонам. Бо Ворух руво кардааст, бикушода дастархони худ, сад роз дорад гуфтанӣ баҳри ману меҳмони худ. Ворух, Ворух гӯшаи Тоҷикистон аст, Ворух қалби мост, Ворух замини Тоҷикистон аст. Ворух, мо бо туем. Ворух, ман будам дар Ворух, ман нону намаки мардуми Ворух. Э, микрофон, кӯдако, аз пеши майдон, аз пеши микрофон бесед, илтимос. Микрофонро наздик набиёен, кӯдако. Микрофона чақ, э, чира, калонкара микрофон мегӯм. Кӯдако, аз пеши калонка бесед. Сагпаронако, гирен, ҳамаро удалить кунед. Ака, хари сафеда нақл кун. Зинда бошем. Нависондай: эй бародар, дашном накунен, илтимос. Бародарҷон, хоҳиш, илтимос, бародар, накунен дашном. Эй бародаро, и дунё қа дунёе нест. Дашном накунен, хоҳиш, ба беодобӣ роҳ надиҳен. Бача, даи шериф ба микрофон гап зади, ҳушёр шав, бо милисаҳо наёванд. ФМС 16 линия баранда. Ҳеҷ гап нест, бародар, ҷои мо шумозащита дорад. Эй, гап нест, раҳмат, ман миннатдор. Мардуми Бадахшон, мардуми Бадахшон зинда боше. Гулгулӣ бихон. Гулгулӣ наметавонӣ, авазӣ шавадӣ. Байди чӣ нависа? Э, бачаҳо, беодобӣ накунед. Файзи Низомов, саломат бошӣ. Барои бачаҳои Симиганҷ бихон. Низомов, шеъроро роҳӣ ку, шеърои Низомова роҳӣ ку, ман аз шеърои Низомов кам кам замзама кунам. Файзиддин, Файзиддин, дӯсти азиз, хуш омадӣ ба пахши мустақими мо. Бародари мо бениҳоят бародари хубай, бениҳоят устои моҳир аст. Мо ҳамроҳии бародар дар як ҷо шикатур задагем. Мо ҳамроҳии бародар як моҳ дар як ҷо шикатур задем. Дар охир моро ай ҷои кор сур карданд. Ба пайи қадами Файзиддин моро ай ҷои кор сур карданд. Бародарон, хоҳиш, дашном накунен, илтимос, дашном накунен. Дӯстои азиз, бародаро, ман намехоҳам шумо дашном кунен, соҳиби гуноҳ шавен. Исмоил маст шудай, сағира, ба микрофон гап мезанӣ. Бародари азиз, рафтем як дигар. Аз заминон резаҳоро дида мемолам ба чашм, нони гарми меҳнатиро дида мемолам ба чашм. Чунки ман ҳам дар замони худ даравгар будаям, чунки ман ҳам дар замони худ даравгар будаям, хушачину борбанду Дӯст дар бар будаям. Гӯш мекардам садои марди хирман кӯбро. Бо аёдум меомад. Ҳамин чашмома мекушом, шеър аёдум мебро. Чашмома мекушом, шеър аёдум. Исмоил масҷидай. Не, бародар, ман наменӯшам. Май наменӯшам, вале бе май мастона мегардам. Дӯстон, дӯстон, Назаров Оромтабиат, бародари азиз, номатро Оромтабиат мондӣ, вале худат оромтабиат нестӣ. Оромтабиат нависондагӣ, бародарҷон, илтимос, дашном накун. Он ношукрӣ ҳамон исқотӣ шава, фикр намекунӣ дар иҷа апаву хоҳаротро гӯш карда хондаси. Э, наҷмоне калонкара. Оромтабиат чӯи хел шудастай? Оромтабиат, оромтабиат, бародар, бахшиш, дашноми тура хондум, наҳсиву касофатӣ дар микрофон расид, дар калонка расид. Калонка ҳатто намехоҳад, ки ин дашноми тура садо диҳад. Вой бар ҳолат, вой бар ҳоли тей, дӯсти азиз, ки имрӯз ба қадри ҳамон мардинагӣ намерасӣ. Охи худозада тарбия надорӣ. Ин мард човандоз бигӯ. Микрофона мекушем, суҳбати оддида мегзарем. Хуш омадед, дӯстои азиз. Як каме ҳазл кардем, шӯхӣ кардем ҳамроҳтон. Умедворам, ки хаффаву хаста нашуда бошед. Салом алейкум. И чӣ замонай, ҳамаи Тоҷикистон пури блогери гушна шудай. Ака Исмоил, и дарё ҷоле миё ни дарё ҷоле бишкаста сари чинори 50 соле, вой, бишкаста сари чинор, эй афгорум кардӣ, эй ишқи духтари мардум ба ин ҳолам кард ҷон, ишқи духтари мардум ба ин ҳолам кард. Иҷа як бародари дига нависонда, ки аз Дӯстмурод Алӣ, аз Дӯстмурод Алӣ. Охир то нисша медонам, усша намедонам. Меша, ман ҳамин чор хатшо намедонам, усша намедонам. Ман магарам як варақ да нависонам шеърора, ба айрӯи авай хонам. Охи хеле да ман ҳамаша намедонам. Чор хатша медонам, усша намедонам. Ҷумъабек Давлатзода нависонда: пат, зан надорӣ чӣ? Дорум, бародар. Аббос чӣ шид? Оталахири кулогапзан. Аббос чӣ мешавад? Ҳичи, бародаро, ҳама ҷода ҳастам. Зинда бошӣ. Ия одам сурати буз нависонда. Буз чӣ маъне дорад? Исмоил, салом аз номи бачаҳои Фархор. Зинда бошӣ. Суҳбат ка, бача маст шақарабои, гап нест шумоба. Зинда бошен ҳама каса. Салом алейкум. И бародар сурати буз нависондаси, дам ба дам сурати буз каштеси. Чӣ маъне дора и буз? Мана буз гуфтеси, ака, ба гуфти худат. Ака, сурати буз кашидаси, ба гуфти ту ман бузум? Даҳшат тезамҷа сагпаронако гирени, я бузи кӣ омада иҷада, минам гирени, я тир. Аббос чид мешава? Ҳичи, бародар. Бачаҳои Кӯйбеш, зинда бошен. Ака, як рӯз Шермад, Шермад, ами саволе ҳасти ти. Охи як чира адаб меган, ақл меган, як чира доираи ҳадду ҳуқуқи шӯхиро медона одам. Шӯхирам як ҷову андозаву макони худша дора. Ака, қатитон шӯхӣ кардан бисёре бад нагзаронен. Нахо одамам хеле гапҳо нависона. Тарбия дорӣ, охи тарбия гирифта. Ами настроение ра ами мегум, ҳеч нагумтона, настроение ра бо вайрон мекунӣ. Бе, ман як чой дам кунам, ки сара вайрон кард. Исмоил, мара боло кунависонда. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ассалому алайкум, дӯсти азиз. Овозат нест. Овози ҳамин бародар омадеста шумо да касе аст? Э, бача, ҳамун ланкабозиро нақл кун. Эй, ана аки бо нақлҳои кӯдакӣ дар омадем. Ака, як табассум кун ту зури. Ман, бародари азиз, вақтам хуш аст. Як ханда. Як ханда куни, гул, як ханда куни, гул, як ханда куни, гул, лаби хандоната садқа, эй сина даҳон, шираи дандоната садқа. Як ханда куни, гул, як ханда куни, гул. Микрофон усубе, эй, колонкарам пададат мекунам. Ҳамин ба қазӣ хондаси колонка. Офарини ҳамин ҳофизо, ҳамин ҳофизое ки зинда мехонанд. Ҳамин колонкаро чӣ хеле регулировка мекарда бошам, ман ҳеҷ нафаҳмидам. Ин колонка овозаш эхо додесай. Фалак моро накуш, мо навҷавонем. Фалак моро накуш, мо навҷавонем. Эй, нашодӣ дидаем, нашодмонем. Э, бирав, аз кӯчаи Пирон гузар кун, бирав, аз кӯчаи Пирон гузар кун. Э, агар навбат расид, мо худ равонем. Эй худо, умрам ба пирӣ мерасад, хорам макун. Эй худо, умрам ба пирӣ мерасад, хорам макун. Эй, ризқу рӯзиям биде, пеши касе зорам макун. Дар ҷавонӣ кам наб чӣ хеле будам ҷаш, дар ҷавонӣ кам набуд, дар ҷавонӣ давлати ман, э, дар ҷавонӣ давлати ман кам набуд аз дигарон. Дар ҷавонӣ давлати ман кам набуд аз дигарон. Пеши дӯсту душманам акнун ночорам макун. Душманам акнун ночорам макун. Эй бародар, хоки поят тутиё. Эй бародар, хоки поят тутиё. Агар ту моро дӯст медорӣ, биё. Эҳтироми мову ту дар зиндагист. Эҳтироми мову ту дар зиндагист. Э, баъди мурдан хоҳ биёӣ, хоҳ наё. Э, баъди мурдан хоҳ биёӣ, хоҳ наё. Эй бародар, хоки поят мешавам. Эй падар, эй, хеле набуд. Эй падар, ман хоки поят мешавам. Вақти пирӣ ман асоят мешавам. Ҷони чӣ хеле буд, ҳамин аёдум омадам ҷаш. Сухан ма нашканед, нависонда. Саломат бошен, бародари азиз, дӯстони. Сухан ма нашкан, сураи Қуръонро бихон, гӯш кунем. Э, психбольница биромадагиёда интернета ки ёд додагӣ боша. Мо, бародари азиз, муддати 7 сол мешавад, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ блоки худмона дорем, яъне барномаҳои худмона мегузаронем. Ва, бародарои азиз, вақтҳои бекорида мо дар пахши мустақим бародар кам-кам ҳамроҳи бародаро суҳбат мегузаронем. Дар асл гирем, бародаро, кору бори мо дигай. Мо кору бормон тиҷорат. Ман, бародаро, дар шаҳри Санкт Петербург қурутобхонаи хидма дорам, қурутобхонаи Исмоил Тоҷик, хӯрокҳои миллии тоҷикона. Ва инчунин, бародарои азиз, боз мо авиакассаи хидмона дорем, авиакассаи Исмоил Тоҷик. Ва боз, бародарои азиз, ман ҳиҷомаи хидма кушодагим, ҳиҷомаи Исмоил Тоҷик, ки худам ба инами дастои худам ҳиҷома мегирам. Бародаро, ман, бародарои азиз, дар вақтҳои бекорӣ Як чойник чоя дам карда дар назди худам мегузораму як табақ авқоти дигарро дар пешам мемонам, яъне хӯрок сода карда гирем, оддӣ кара, адабӣ карда як табақ хӯрокро дар пешам мемонам ва кам кам аз ҳамон хӯрок истеъмол карда ҳамроҳи дӯстони худам суҳбат мекунам. Ҳамроҳи дӯстони худам. Кадом нафарое ки намехоҳанд суҳбатҳои моро, кадом нафарое ки намехоҳанд моро тамошо кардан, хоҳиш, илтимос, беодобӣ накунен, ба беодобӣ роҳ надиҳен. Лутфан болоро нигоҳ кунен, як знаки икс мондагай, ҳамун ҷара ҷиқену аз эфир баромада равен. Илтимос, ман намехоҳам ягон таи шуморо хафа кунам. Илтимос, дӯстон, хоҳиш, суханҳои беҷо назанен, дашном накунен, психбалнисаву фалону фалон нагӯен. Бародарои азиз, ман алҳамдулиллоҳи нозанин мегӯм, ақлм пурраву расоай ва алҳамдулиллоҳи нозанин мегӯм, Аллоҳро шукронаш мекунам, ки созум, хубум, бардамум, бофиятум. Алҳамдулиллоҳ. Зинда бошен, дӯстони азиз. Овозу зурай барои ошинаҳор заказ кунем, миёи мехон. Як китоби шеър нависонен, ёбен, ман мерам мехонам. Ҳаққони шеърҳои шоироро зур мехон, додарҷон. Зинда бошен, зинда бошен. Аз Дӯстмуроди Алӣ нависондаи бародар. Бародар, суруди Дӯстмурод Алиро ҷазир мекунам, суруди Дӯстмурод Алиро ҷазир мекунам ва механдем. Чоқлаки лаклоя бухон мега. Э чиқраки плилояй, усуна равлояй, чиқри прилояй, усуна равлояй, исна равлояй, усуна равлояй. Аз Дӯстмурод Али наме охи баъди Дӯстмурод Алиро мехонам, ҷазир мешава. Китобӣ гап занекин. Ҳама чиро доштай, леки чашмут гушнай. Чаш чашмони туро хоки лаҳат сейр кунад. Исмоил, чашмони туро хоки лаҳат сейр кунад. Ҳазор бор шукр, бародар Эркин Элмурзоев. Агар психам бошум, Аллоҳро ҳазор бор шукр. Зинда бошед, дӯстои азиз. Майдон Исмоил рӯз ба рӯз девона шудест, нависанд. Савдо суста чи не, бародаро? Алҳамдулиллоҳ, савдом хубай, бародаро. Акр серьёзно гап занем, бародарои азиз, баъзе ҳамин савола бисёриҳо менависонанда. Мардак бурӣ. Ман аксия мекунам, видео мекунам, аксия мемонам. Мисол мегум, аксияи фатиршурбо ё аксияи қурутоб, ягон чи мегум. Бисёриҳо мегӯянд, Исмоил, савдот сустай чи? Ё ки ин хеле гап мекунам, байд мехонам, эфир мекунам, мегӯянд, Исмоил, савдот сустай чи? Не, бародаро, алҳамдулиллоҳ, савдом хубай. Аллоҳро ҳазор бор шукр, ҳазор бор шукр. Алҳамдулиллоҳи нозанин, савдом хубай, пешравим созай, кору борум хубай. Ман, бародарои азиз, аксия ба хотире мекунам, ки аввалаш тиҷорат бе аксия намешава. И гапа ҳаёто набурорем. Чӣ намуд тиҷорате дошта бошен, ин як методи бизнесай, бародаро. Кадом нафарое ки бизнесменанд, медонанд ин чиза, кадом нафарое ки бизнесмен нестанд, ин чиза намедонанд ва тасаввурот шаки надоранд, ба ҳамон хотир ин гапҳоро мегӯянд. Нигоҳ кунед, тиҷорат ба худаш методу услубо дора, бародаро. Агар аксия нагзаронӣ ё ин ки, бародарои азиз, ягон навигарӣ дар корхонаат накунӣ, допустим, мисоли оддӣ гирем, а мисоли оддӣ нигоҳ кун. Барои навигарӣ мегӯм, ман ки шуморо қатитон ай суҳбат ай чӣ кунам, нигоҳ кун, ҳозир ман шуморо нишон медиҳем. Мо нигоҳ кунем, бародаро, навигарӣ дар корхона гузоштан, барои мисол. Дар ёдтон боша, иним хеле решётка буд дар ҷои ман, иним хеле решётка буд. Ман решёткаҳоро гирифтам, кандум, партофтум. Курпачаҳои ман дига намуд буд, латош гирифтам, дига хел кардам рувошона. Латҳои рувои столо ма кандум, гирифтам, ай сари нав дига хел кардам. Ина мисол гирем, ин иҷара нигоҳ кунен, иҷара. Ӯ моҳ гирифта дига хе кардаги будам, иҷа чой пой дига хе буд. Гирифтум, бои хелӣ кардам, чой пой дига. Бо холодильник, паладеник оварам, оли иншолло иҷаша буд мегирим, дига хе мекунам. Холодильникҳоро мегирам, наклейка мезанам, дига намуд мекунам, навигарӣ мекунам. Фаҳмидӣ, бародаро? Навигарӣ мекунӣ, навигарӣ мекунӣ, дар назари мардум мақсад дигаргун мешавад, кушода мешавад. Ин методи бизнес ай, бародаро, ин як қоидаи бизнес ҳамин ай. Бояд ҷота тоза, озода навигарӣ кардан гирӣ, тез тез навигарӣ кардан гирӣ. Мисол гирем, ина ман оли як моҳ пас мумкин курпачаҳома гирам, бо алиш кунам, дига намуд кунам. Ё мумкин ини столоро гирам, дига намуд кунам. Мисол. Баъд нашоти акция. Бародарон, нигоҳ кунед. Супермаркетҳое ки Пятёрочкаву иними супермаркетҳои калона аҳамият додагин, акция доранд. Мисол гирем, ини ҳафта қанда акция карага, ҳафти дига мегира, бринҷа акция мекуна, ё мисол шакара акция мекуна, ролтон акция мекуна, як чира акция кардан мегира. Ин методи бизнесай, бародаро. Ман, бародаро, акция мекунем, ин маънои вай надорад ки э мана аҷоиб хел ақида доранда. Баъзеҳо фикр мекунанд, ки Исмоил акция кард, халос, вай дига аку значит савдо надорад, барои ҳавай акция. Ё ки ман ба микрофон қати шумо шӯхӣ карда байт хондасем, ҳарчи гав засем, ин иҷода як минута психбольницаву фалону фалон гуфтисем. Ман, алҳамдулиллоҳ, бародарои азиз, хизмати ҳарбирам кардагиам, 2 сол хизмати ҳарбӣ кардагиам, ба сари баланд, алҳамдулиллоҳ, хизмат омадагиам бе ягон мушкилӣ. Ман, алҳамдулиллоҳ, донишгоҳи миллира ба баҳои ҳамин гуфтию гапҳо хуб тамом кардагиам. Ҳамкурсо медонанд, яке аз донишҷӯҳои фаъоли ҳамун донишгоҳ будум. Қариб ҳам дар корҳои ҷамъиятӣ фаъол будум, ҳам дар гуфтию гапҳо қатъи маълимову қатъи ҳамаи ҳамкурсо муомилаи хуб доштум, ҳамаи маълимо қатъи муомилаам хуб буд. Экзаменову рейтингову баҳоҳои ҳама ҳамкурсома қариб ман туғрӣ мекардам, мегирифтум, ай маълимо медодум. Мисол гирем, муомиламам хуб буд қатъи ҳамкурсом, аммо ҳамсабақон. Ман, бародарои азиз, омӯзгор кор кардагим, як сол, 2 сол не, 3 сол омӯзгор, собиқаи кории омӯзгорӣ дорум. Чанд мактабда дарс додагиам, чандин мактабода дарс додагиам. Ман чандин мактабода, дар мактаби деҳаи худмон, гуфтию гапо, ана чизи ҳамн мактаб будум, созмони ҳамн мактаб будум, як маҳшар шогирд доштум, чандин ҷамъомадода иштирок кардагим. Ман, бародаро, аз ҷиҳати илмирам гирем, алҳамдулиллоҳи нозанин, саводам дорум, дипломам дорум, хондагӣ, маълим, омӯзгор, ҳама тарафа. Бо аз ҷиҳати мисол кору бор устои хубам ҳастам, алҳамдулиллоҳ, шукронаи Аллоҳ мекунам. Ай дастам ҳамаи ҳунар мебиё. Қариб одамои қатъи ман дар стройкаҳо кор караган медонанд, ё ин ки баъзеҳотон медонен, ай даври стройкаҳо мумкин ҳаминҷа боша одамое ки гӯянд, ки аз даври донишгоҳӣ, мумкин баъзеҳошон ҳаминҷа бошад, медонанд. Фаҳмидем, не, бародарои азиз? Ман аз фанни биология ва химия дарс медодам. Яке аз фанҳои ай ҳама қин химия, ки ман химия дарс додагим, бародаро, аз фанни биология дарс додагим, фанҳои табиатшиносӣ. Шумо, бародаро, хеле ина бини ҷанаби маълими тарбияи ҷисмонӣ будӣ, не, бародаро? Хеле саволои чӣ натием, бародаро, илтимос. Ака, ҳамин ман қатъи шумо мегум, механдум, шӯхӣ мекунам, вай мекунам, баъзеҳош намедонам чӣ хеле фикр мекунанд, бародаро. Нависонда, ака, гапа то нате Қуръон бихон. Ман, бародарои азиз, алҳамдулиллоҳ, саводи динирам дорам, алҳамдулиллоҳ, ҳазор бор шукронаи Аллоҳ мекунам. Вале, бародаро, дар иҷа қироати Қуръон кардан таҷвид дорад, тафсир дорад. Ман дар хатогӣ мумкин кунам ва ба ҳар як хатогӣ худтон медонед. Адабгоҳи илоҳӣ нозу шӯхӣ бар намедорад. Бародаро, мо иҷа шӯхӣ кардаву гап задастем, вале адабгоҳи илоҳӣ нозу шӯхӣ бар намедорад. Кам тарак, бародаро. Илтимос, эҳтироми хитона ба ҷо биёрем. Ман кафел нависонда, кафел зада метонӣ? Бале, метонам, ай дастам ҳама кораш мебиём. Воима не, бародаро, ин аз ина як минута нигоҳ куненда, уғоти як таш дига гап нависон. Ман ҳамин гапа гап сар кардам, серьёзно гап задам. Я дига шод нависонда, бо воима дорӣ. Ина ини михеланд, бародаро. Нависонда, ба худо, бира кор кунӣ, аҷо мардагур. Эй, ҳами ту чӣ коре мекунӣ? Гӯш кун, ҳами ака, ака нависондаги, ҳами ту чӣ кораи худо? Ту да савол: чӣ кор мекунӣ? Ҳами вообще да ҳаёт чӣ кораи, чӣ кор мекунӣ, дар чӣ соҳа кор мекунӣ? Ту ҳамина нависон. Э, бародар, корро мана нишонате, ман гарантия метем, та бар ба бари ман кор карда наметонӣ дар ягон ҳамун кори стройкашам, дар кори чишам. Аҷоиб хе гапо, аҷоиб хе фикро, аҷоиб ва ё доранда. Сухан дониста гӯй, то дӯстро душман нагардонӣ. Зи ҳарфи номуносиб ошно бегона мегардад. Бародар, ку сураи Фотиҳаро бухон, нависонда. Бахтавар Ғуломов, агар ки хоҳӣ қироат кардан, биё, марҳамат кун, биё ҷои ман, иншаалло мешинем, ман қироат мекунам, ту гӯш кун. Ба иҷа да эфир ҷои чизо нест. Исмоил, чӣ ба мада ҷавоб наметӣ? Синод нависондӣ, бо воима кардӣ, ҷавобу додум. Саломат боше, чоит хунук шуд. Хе, хоб намерай, нависонда. Мерам, иншоалло. Это что за мексиканец темпераментный? Салом алейкум, Шерина, худо раҳмат куна падарта, беҳад бо тарбия ҳастӣ, додарҷон. Саломат бошӣ, Умарҷон, ҳазор раҳмат. Ҳамон одамо худшон ягон корро наметавонанд, беҳуда гап занӣ. Э, дурӯғ гаме, э, дурӯғ гаме, русиёгарӣ кинаме. Худо раҳмат куна, омин, омин. Соат дар ҷои мо 2:24 шуд, бо хора. Э, гафе надорем, брат, хера хора. Оров дӯсту хандара, оров зари тана бор мешава. Э, зинда бошен, дӯстои азиз. Ҳамҷа як бародар беҳад хоҳиши суруди Дӯстмурод Алиай бухонда, бухон, ҳами шера бухонда, бухон. Бе, ман ҳами саат ҳайдастам гирам, вазбинӣ карастай ман. Нигоҳ кун. Бимон, ман мераму ту дар амон бошӣ. Бимон, ман сӯзаму ту ҷовидон бошӣ. Бимон, ҳар лаҳза чанги номуродиҳо бар рухсорам хати ожанг бигзорад. Бимон, ҳар лаҳза чанги номуродиҳо бар рухсорам хати ожанг бигзорад. Бимон, ишқи ту чун захми фиғони дил. Бимон, ишқи ту чун захми фиғони дил. Ин маро ҳар лаҳзаву ҳар рӯз озорад. Бимон, ишқи ту чун захми фиғони дил. Ин маро ҳар лаҳзаву ҳар рӯз озорад. Э, дубора моҳ бадар шуд, чаро намеоӣ? Дубора моҳи дигар шуд, чаро намеоӣ? Паррандагони муҳоҷир ба лона баргаштанд. Э, дубора чаҳчаҳ сар шуд, чаро намеоӣ? Паррандагони муҳоҷир ба лона баргаштанд. Э, дубора чаҳчаҳ сар шуд, чаро намеоӣ? Мардуми Файзобод, зинда бошен. Устод Дӯстмуроди Алӣ яке аз звездо Файзобод, Конгресс. Файзобод вперёд! Марҳабо, мардуми Файзободу шервон касагар меҳмонда нависонам. То ака 10 бор салом менависам, алейк намегирӣ. Бародароне ки моро салом додесиянд, ва алейктон бар салом. Нури дида, тоҷи сар, хуш омадед, хуш омадед, дӯстони азиз, ба ин маҳфили дӯстонаи мо. Эй дӯст, хуш омадед. Ҷиян Содиқ Исмоилов, салом алейкум, амак нависонед. Ва алейкум бар салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Алейкум салам. Як бор як чой клубники бих. Э, не, чой, чой, ахири чой сиёҳ, чой як ба як, як қошуқ чои қоқи сиёҳ ва як қошуқ чои кабуд, як ба як мезанӣ, дам намезанӣ. Эй дӯст, эй дӯст, сари манзили ту зор бигирям, эй булбул шаваму, эй булбул шаваму, вой, ба такрор бигирям. Эй, аз гиряи ман, эй, аз гиряи ман об шавад санги мазорат. Эй ҷӯи шаб, эй ҷӯи шаваму, вой, ба такрор бигирям, вой, ба такрор бигирям. Куҷо донанд бедилҳо дили мо, куҷо донанд бедилҳо дили мо, ки ҳар як хандаи мо дард дорад. Гов пӯшид ай гулмех, гов ақаб ки гусолаш мемакашад. Ина ҷура ҳаққони шерои шоиро. Э, бас кун, акаҷон, илтимос, барф ҳози монда буд, ака, бас кун, ки ҳози обратно санг меборад. Бас, бас, мана кор ёд нате. Ман кӯҳҳои Ромита ҳамаша худам чаппа кардагиам. Ҳозир дар Россия дар таги барф каду корида гаштам. Ӯ ҳофиз бифаҳмам, мера хича дор мекаша. Братан, ҳама эфира дар каналат мон, дар каналам ҳама эфиром ҳастанд. Ҳаққонӣ шерои шоирона зур мехондӣ, додарҷон, саломат бошӣ, овозот приятный. Хандон чи, эй дӯст, як ханда кунӣ. Исмоил, нахон, бас кун, сар мадар гирифт. Нахон, эй Исмоил, бас кун, ки паррандаҳо аз паридан монданд. Овози ту ба гӯши каргасон расид. Каргасон аз қуллаҳои баланд худашонро сарозер ба замин партофтанд. Овозат ба қаъри дарё рафт, наҳанг худкушӣ кард. Овози ту сабаб шуд, дарахтон баргошт рехт. Бас кун, Исмоил, бас кун, ки ай сари нав зимистон омад. Ба гуфти худаш хеле соз мехонад. Ҳофизот мурдад, ту ҳофиз шудӣ, ай кадом гӯру лаҳад ҳозир шудӣ? Братан, ҳамаи эфира дар канал бумон, гап нест, молодец. Ҳаққонӣ шерои шоироро зур мехонда, зинда бошӣ. Овози тиллоии хунук. Бале, дӯсти азиз, агар дар Тоҷикистон овози хунук, овози тиллоии хунук мекушоданд, ман дар оҷа ҷои аввала мегирифтам. Хоб, салом, ай Қабодиён, зинда боше мардуми Қабодиён. Салом, ака, ба пеш. 43 ҳунар шид. Бо ҳаракат ка нависонда. Э, гафа надору. Дӯсти азиз, шумо баранда шавед. Ҳофиз не, гап нест, Акмалҷон. Бесаро ҳофизи хушхон, ки майдон ба рақс омад. Бисаро. Кӯдако, ай майдон ялима бешем. Қимча када, э, назан кӯдака. Нака, Абдурасул, назан кӯдака беҳуда. Ранги хари бур авҷок мекашӣ, зинда бошӣ. Э, бачаи, хеле нанависоне. Соседо тарсида. Пуку репи дар таи хонаро бихон, ма дар таи хонатонум. Эй, ма дар таи домтонум. Братан, ҳами эфира дар канал бимон, гап нест. Братан, ҳами эфира, гап нест. Э, ҷонуш ямиде. Ҳозир соседо меоянд, кафеда ба сари чапа мекунанд. Беташвиш, бародаро, мо шумоизоляция дорем. Басш ку, дӯстам Рудолф амон кард охи. Овоз тагаб нест, ранги Аббоси ғармӣ мехондаед. Поздравляю. Э, ака, бас ку, ки борон борида, брада. Гап нест, я реп бигӣ. Реп намедонам. И як кафай. Чӣ? И як кафай нависонам. Салом алейкум, ака Исмоил, зинда бошӣ, Қарачой. Ҳаққони шеърои шоир. Братан, ҳамид эфира дар канал, гап. Ака, тума дар ошхонат мешава гузаронам? Бале, мешавад, дӯсти азиз, марҳабо. Кадом нафарое ки ягон маърака дорен ё ин ки ягон тӯй дорен ва мехоҳен тӯйтона гузарондан, марҳамат кунен, биёен кафеи мо, да 46-та ҷои шиштай. Бародаро, кӯшиш мекунем ба навбат одамои шуморо ҷавоб диҳем, ошинаҳори шуморо гузаронем ва иншааллоҳ, ки тӯйтона обод мекунем. Ором меши, бром. Э, гап нест, ака Исмоил, парто микрофонта, овозта безеб кард. Натури овозот ба Москваро омад. Камтар пас бихон, ки ман хоб дорам. Свой Алма-Ата байк. Братан, ҳами эфира. Хоб, микрофона соз меқапӣ, мезебад. Омӯхтаи чӣ? Не, дӯсти азиз, омӯхта нестам. Хандаҳо да гап нест, ранги бобои қанд механдӣ. Бобои қанд, зинда бошӣ. Ака, ботираки кидать кард. Кадоме кидать кунам, репер мешаду. Калонка камтар подводить кардесай, ишток мекашам. Калонка, ишток накаш, ки зубонта мебурам. Ҷангш кард. Калонка камтар под. Война горит, правая экономика. Это чё, чё это за слова? Системаи бизнес советат кун, Исмоил брат. Маро молодец гӯед. Ака, овозот садо додест. Айби эфир боша? Не, айби микрофон, айби калонка. Эй дӯст, эй дӯст, эй дӯст, нигоҳ кунед. Модар, модар фаришта буд, вале болу пар надошт. Модар фаришта буд, вале болу пар надошт. Шояд ки дошт, аммо худ хабар надошт. Модар, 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 касе ба ҳиммат бошад, дидори шарифи ӯ ғанимат бошад. Аз маҳзани панди ӯ бигир арзонӣ, аз маҳзани панди ӯ бигир арзонӣ. Фардо чӣ кунӣ, ки ганҷи қимат бошад? Шикамат ранги Шрек шидай ку, қурутоб хӯрди чӣ? Бародар, байни тӯйда тай таъна надорам. Мо иҷа нав сухани табрикотӣ кардаиста будем, сухана ҷазир кардем. Шикамат ранги Шрек шидай. Бародари азиз, мо нав оши як ба як хӯрдем, ба ҳамон хотир шикамам ба ош. Дашном накунед, ӯ бор. Пасанд. Дило, назди касе биншин, ки аз дилҳо хабар дорад. Дило, назди касе биншин, ки аз дилҳо хабар дорад. Ба зери он дарахте рав, ки он гулҳои тар дорад. Ба гулзори аттарон марав ҳар сӯ чу бекорон. Ба зери он дарахте рав. Ба дукони касе биншин, ки дар дукон шакар дорад. Дило назди шеъра ба байт хонда намешавад. Дило назди касе биншин, дило назди касе биншин, ки дар дилҳо ки аз дилҳо хабар дорад. Дило назди касе биншин, ки аз дилҳо хабар дорад. Ба зери он дарахте рав, ки ӯ гулҳои тар дорад. Ба гулзори аттарон марав ҳар сӯ чу бекорон. Ба зери он дарахте рав, ки ӯ гулҳои тар дорад. Дӯстони азиз, ҳазор раҳмат ба он нафарое, ки то охири эфира тоқат карданд, моро гӯш карданд, ба он нафарое, ки дашном доданд, ба мисли бародармон Шер, Шер, Шер. Дӯсти азиз, ношикрӣ ҳамон исқотит шавад. Мепари, отата гӯи зан тията. Охир ота зан дода натоната, ба ту моро дашном мекунӣ. Эй худозадаи бадбахт, охир ту муханнас набошӣ. Ё хай, агар муханнас бошӣ, валисон ту ҳамонҷа ман муханнас муханнаси магарда. Э бача, айба, э бача, Шеров, Шер, як номи зебо, Шер. Ту бояд одобу ахлоқат ба мисли шер бошад. Ту бояд ба мисли шер рафтор кунӣ. Эй дӯсти азиз, барои мо мардуми тоҷик дашном намезебад. Мо яке аз мардуми бо фарҳанги кураи замин ҳастем. Мо яке аз мардумони соҳибфарҳанг, соҳибтамаддун ва соҳиб таърих ҳастем. Мо таърихи бениҳоят қадиму қадим дорем. Дӯсти азиз, дашном накун. Эй бадбахти худозада, дашном накун. Ота дорӣ, ота тарбия надодайта. Оча чӣ, очаро надорӣ. Эй худозада, отат нагуфт, ки бачаҷон, одам дар ҷои ҷамъиятӣ дашном намекунад, чиба ки дар оҷа апаву хоҳароанд, дар оҷа модароанд. Агар ота надошта бошӣ, ҳеҷ гап не, бачаҷон, ина ман отат мешавам. Бачаҷон, дашном накун, хоҳиш, илтимос. Дар ҷои ҷамъиятӣ эҳтироми худо ба ҷо биёр, илтимос, бачаҷон. Сухан, сухани табрикотӣ ба акаи Шодибек дода мешавад. Шодибек, биё ба майдон, дӯсти азиз, биё, биё, ки аз омаданат гулнисор хоҳам кард. Биё, Шодибек, дӯсти азиз, аз паси парда. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Паси парда берун биро, овоз таброр, овоз таброр. Шаҳ худо раҳмат кунад, Шералира худо раҳмат кунад. Акаи Шоди, акаи Шодибек, биё, биё, ки дар қадамат гулнисор хоҳам кард. Биё, биё, ки аз омаданат, биё, биё, ки ба омаданат ҷон нисор хоҳам кард. Шодибек, эй дӯсти азиз, давлат ба сарат, 130 сола шавад гул писара. Саломат бошед. Гула овда партфтем, гул базма сар кардем. Шодибек, сухан ба хайр. Меброй, ношикрӣ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Шодибек, бе микрофон гап за, ҳатул хитаранги ҷонон кадай дасадай. Э бародар, ҷонон кист? Ҷонона мо намешиносем. Шумо магар ба мисли ҷонон ҳастед, ки медонед ҷонон чӣ хел микрофона меқапад? Мо намедонем, шумо кадом ҷонона мегӯед. Э бародар, ин микрофон ҳофизӣ мекунанд ку, микрофон яъне баландгӯяк, баландгӯяк, баландгӯяк ҳастем. Аз иҷа гав мезанем, оҷа баланд мешавад. Агар Акаи Исмоил, метавонӣ бе баландгӯяк гап занӣ? Бародарҷон, ин касе ҳаст, ба фикрам, ки дугони ҷононай, барое ки Акаи Исмоил, ин микрофонро дид, ҷонон дар хиёлаш зад ё микрофон дар хиёлаш зад, чун Акай Исмоил? Э, Шодибек, ай брохи гавзан, э бух некем, э бачаина микрофони ман мурдак. Шодибек, овозат намебиё. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Биё, бо овозат нест. Овози ман ҳаста дар публика. Эй дӯст, овозат нест. Микрофонта парто. Хуб асте, бародаро, саломатитон хубай? Қатъи арқавара рӯдомо меканай хандара. Он аз шумо. Биё, биё ки аз омаданат, биё ки ба омаданат гулнисор хоҳам кард. Шодибек, дӯсти азиз, мо хеле шуморо интизор шудем, мо хеле шуморо ин бе микрофон гавзан. Хоҳиши бародарон шуд, ки микрофона кушем, гап нест. Биё, дӯсти азиз, микрофона куштем, микрофон ай бозӣ рафт. Чӣ ҳол дорӣ? Шукри Аллоҳ, хубум, ака, шумо хубен, тинҷен, саломатитон хуба? Овоз ҳастай? Пастай. Пастай. И бадбахта микрофон ҳақорат дорад. Бахшиш, дашном накунед. Ҳеҷ наёфтан, микрофон да ҳақорат доранд. Эй, ҳами хела. Микрофон да ҳақорат карестай, чой да ҳақорат дорад, чойник да ҳақорат дорад, э пиёла да ҳақорат доранд. И худозадо чӣ хе тарбия! Э, худозада, ин микрофон да намешава ягон чӣ карда, ин микрофон шикофӣ надора ягон ҷош. Э худозада, э тура падарат нагуфт, ки бача, микрофона да микрофон намезананд, микрофона да микрофон намезананд? Э бачаҷон, ина ман ба ҷои падаратра мефаҳмонам: микрофона ки да микрофон задӣ, айдин берун меши. Худозада, муханасо микрофона да микрофон мезананд, ту нахо, бадбахти худозада, микрофона ҳақорат кунӣ. Е, ина як бори дига Шермаҳмад кӣ будани хита нишон додӣ. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату. Бародаро, хуб ҳастен, саломатитон хуб аст, кору баракатон хуб аст? Бародарои даъватамуда, бародарои муҳоҷир, ҳаматон тинҷен, хубен? Акай Исмоил, охи худат кам кам омӯхташон кардӣ, беҳад бародаро ғазабӣ мешаванд яхелеш. Бародаро, дашном накунен, ношигрӣ сартон шава. Ҳардуш дашном доранд, ҳарди шеро. Ин шероро чӣ бало зада, ай ранги модоҳо рафтор доранд? Э бародар, номи шера дар замин заде, шер шуморо бина, худша мекуша. Э шер, аз дашноми ту шер дар майдон, дар ҷангал худша куш. Э ношигритон шава, шумо шерои навбуромада, ношигрӣ шеротон нахо. Шери худозада ҳақорат кун, охи, охи шер кишиди, ҳақорат намекунӣ. Нависонда: э паданалат, бира дафша Қуръон бихон, паати шайтон. Нигоҳ ку, бародар Ислом Султонов, бародари азиз, ту худу дар эфири ман чӣ мековӣ? Э, то мана гуфтана, ки рав Қуръон бихон, ту дар эфири ман надиро, рав Қуръон хон. Чӣ мековӣ дар эфири ман? Э худозада, дар эфири ман чӣ мековӣ? Паданалат нависондай мана. Охи ё ман падари тура дашном накунам, шояд турам ба мисли ман падар надорӣ, падарат мумкин барвақт гузаштагай, дунёро тарк кардагай. Падари ту ҳечи гуноҳ надорад, худат гуноҳ дорӣ. Акай Исмоил, овозои ман мерава? Бародаро, нигоҳ кунед, ки ҳам ҳамаи кор ай шӯхӣ сар мезана. Ҳамин шӯхӣ мекунен, шӯхӣ мекунен, шӯхӣ мекунен, камтарак гапи беҳударам. Ина, бародарои азиз, бениҳоят вақти шуморо хуш кунем гуфта, қатитон суҳбати озод кардем. Ранги дига блогерро дар рум маска намекашун. Ниқоб намекашам, хидма чорта туз намегирам, намешинам, чорта чақчақои серьёзно намекунам, ҳақорато намекунам, дашномто намекунам, ягон гапи ноҷото намезанам. Мешинам вақти шумо дар мулки бисёри бародарои ман дар мулки ғарибиян, ман медонам, чиза дар баъд ай кор мебиёянд, асабошон монда шудагиай. Ман мехоҳам каме ҳамроҳшон суҳбат кунам, каме ғубори дилшон бирояд, ғами ғарибиро камтар камтар эҳсос кунанд. Як лаҳзае боша, як соате боша, як камтарак настроение шон соз шава. Гуфта, ман қатъи шумо озодона суҳбат мекунам, суҳбати бепарда, бениқоб, бедурӯягӣ, чӣ гуна будагӣ хидма ҳамроҳи шумо суҳбат мекунам. Бо медроен, паданалат мегӯен мана. Ман намедонам, охи падари ман аз ман як пиёла чой мехӯрда қалам. Афсӯс да, афсӯс, ки мо ами ба чойбиёрира даже нашидем, нонбиёри хона нашидем, даже падар рафт ай дунё. Агар ки падари ман ай ман як пиёла чой мехӯрд, ман ҳеч намегуфтум. Охи шумо падар чӣ гуноҳ дорад айҷа? Садқаи номи аму чӣ ном дора, аму одаме мана падар ҳақорат кард. Ислом Султонов, Ислом Султонов, Ислом Султонов, ту хута қуръонхон мегирӣ, а? Мана нигоҳ, ака ба таври худаш мана насиҳат дора, мега ки эй, бира дафша қуръон бихон. Мақсаде аму фалон гуфтесай, наълат гуфтесаю, бира дафша қуръон бихон, паати шайтон. Ту иними гуна инсонҳоро мунофиқ мегӯянд. Медонӣ барои чӣ? Аз ниқоби ислом истифода мебаранд. Ино ба таври худшон худшона исломдӯст гирифтагианд. Ба таври худшон ино аку инсона ба қуръонхонӣ даъват кардесиянд, вале дар асл як рӯсиёҳи ту ислом. Ту агар қуръонхон бошӣ худат, ҳеҷ вақт мана паданалат намегӣ, ҳеҷ вақт мана шайтон намегӣ. Фаҳмидӣ? Барое ки инсоне ки қуръон тиловат мекунад, инсоне ки аз ояту аз ҳадиси пайғамбармон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васаллам бохабар ҳаст, ҳеҷ вақт ягон нафари дигара шайтону паданалату фалону фалон намегӯяд. Фаҳмидӣ? Ина шумо доӣ, ина шумо воиз, ба таври худат хита воиз гирифтеси, яъне даъватгар, зоид. Беҳуда, беҳуда Ҳофизи Шерозӣ чандин сол пеш гуфтагиай, чандин аср, чанд аср шуд, мега ки ин воизон ки ин ҷилва дар меҳробу минбар мекунанд. Иними Ислом Султонов ҷилва карда мана дашном кардеса, як кас надора, худаш қуръон хондеса, дани момент не ки руша сиёҳ мекуна. Иними олирам телефонша ковум, пур ай историяву чизои бемаъниаю, пур ай видеои бемаъниай. Ман боварӣ дорум ҳами чиза. Нигоҳ ки Ҳофиз Шерозӣ чӣ мега: воизон ки ин ҷилва дар меҳробу минбар мекунанд, чун ба хилват мераванд, худ кори дигар мекунанд. Ино хилват да чим чӣ коро мекунанд, инҷа мебиёянд, мана насиҳат мекунад дар прямой эфир ки эй, фалонӣ наълатат куна, шайтон, ту ана рав қуръон хон, мега. Ба таври худаш мана ба қуръонхонӣ даъват кардесай. Мега ки воизон ки ин ҷилва дар меҳробу минбар мекунанд, чун ба хилват мераванд, худ кори дигар мекунанд. Мушкиле дорам, зи донишманди маҷлис боз пурс. Ин савола хитоб кардесай ки ҳамин чиза пурс: тавбафармоён чаро худ тавба камтар мекунанд? Э ислом, охи ту чӣ ба мана ба қуръон хондан даъват дорию худу дар эфири ман шиштӣ, худу дар прямой эфир шиштӣ, худут шайтон гуфтеси мана, худут паданалат гуфтеси мана, барои чӣ? Ҳа, оббо, ҳай фи ҷавонмардит! Шумо аз ислом бӯе намебарен, бӯ, вале дар зери ниқоби ислом худтона ҷо кардагиен, ҷо кардагиен. Фаҳмиден? Соҳиби Табрезӣ мега ки махӯр соҳиб фиреби гумбази амомаи зоҳид, махӯр соҳиб, Махӯр соҳиб мега фиреби анамо саллаи калони Зоҳида, фиреби риши мана, фиреби риши Шодибека, ё ки ман дар сарам тоқӣ монуму дар иҷа биём китоби Қуръона гирам, тиловат кунам ба овози баланди марғуладор, вале дар асл дига одамам. Шумо ҳамун қуръонхонӣ мана мебинену фиреб мехӯрен, ман шуморо фиреб мекунам. Мисол, дар иҷа прямой эфир кунам, вале аслан дига одам бошум, чеҳраи асосима ба ҷо кунам. Соҳиб амина дар назар дорам. Мега ки махӯр соҳиб фиреби гумбади амомаи Зоҳид, ки дар гумбаз, гумбаз гуфта гумбази уна ҳастайку, масҷидодау мадрасаода ҳастайку, ки мега дар гумбаз зи бемағзӣ садо бисёр мепечад. Фаҳмиден? Аббо, афсӯс да, афсӯс, ҳамин одам настроение ма паронд. Аббо. Акай Тоҷтаҳсин, хуш омадед. Бародарое ки нав омадем, хуш омадед ҳаматон. Акай Исмоил, хубӣ охи, зиндагиҳо хуба? Наисонда Исмоил, тиям мошенники ранги Бобоҷон Сафар. Бародари азиз, чӣ мошенникӣ кардам? Дошта бошӣ, агар ягон мошенникӣ ма донию ман надонум, худум ман намедонум, ман худум намедонум, вале агар ай нуқтаи назари ту ман мошенник бошум, хоҳиш мекунам, биё, бародари азиз, дар бари ман ба мисли анами Шодибек истову мошенникии мана гавзан, хатогии мана гавзан дар публика. Хоҳӣ дар публика бо, агар гӯӣ ки не, ман рӯи экран намебурам, ватсапи ман, бародарҷон, ватсапам да занг зан, гӯ: э Исмоил, ту мошенникит фалон ҷо, фалон ҷо, фалон ҷо, фалон ҷо, фалон ҷо, фалон ҷо. Фаҳмидӣ? Ба нуқтаву вергул мана ранги Бобоҷон, ранги Шодибек, ранги дигаву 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 дига блогеро мисол набиёр. Ҳама дар ин дунё рангу намуди худша дора, ҳама ҷову мартабаи худша дора. Бародари азиз, ҳеҷ кас ба мисли ҳеҷ кас шида наметавонад. Ҳатто и дастмон ба и дастмон монанд нест. Барои мисол гирем, ман вақте ҳиҷома гирифтанӣ мешум, перчатки дар даст медозум, перчатки дар и дасти ман свободно медро, барое ки чиликон борикай, вале дар и дасти ман перчатки ба як азоб медро, ё ки чала ангуштарин дар и чилики ман свободно медро, яке дар и чиликум ба як азоб медро. И дастум а и дастум фарқ мекунад. Фаҳмидӣ, бародар? Ҳатто ду даст ба якдигариш монанд шуда наметавонад. Фаҳмидӣ? Мисол гирем, ини чашми ман аҳамият як каҷалай, и чашм сини боло, инаш сини поён, ё и бини мис рафтага, шикофиши бини мис рафтага, монанд намешава. Бародари азиз, ман ба мисли хидмон, Бобоҷон ба мисли худшай, Шодибек ба мисли худшай, Лангарӣ ба мисли худшай. Ҳама дар ин дунё ҷову мартабаву мисли худшай, ҳеҷ ка мисли ҳеҷ ка шуда наметавонад. Фаромӯш накун. Фаҳмидӣ? Гарчанде мо худмона ба мисли дигаро шабоҳат ҳам тием, вале ба мисли ваё шуда наметавонем. Фаҳмидӣ? Аббо, ана дӯсти азиз, меган мон ҳами одам чӣ гуфтани ай? Хай, ина ку гавзан, ту чӣ гуфтанӣ? Охо, овозаи мана ту намефаҳмӣ, ака. А? Мефаҳмӣ гапҳои мана? Лабай? Мегӯм, мефаҳмӣ гапҳои мана? Чӣ? Аллоҳ. Пастай овозу. Хуб ҳастӣ? Саломатит хуба? Кору баракот хуба? Алҳамдулиллоҳ, мешава, бародар. Ака Исмоил, дар инҷа бародаро бисёршун ин меган, вай меган, хон аксарияташ. Хай, забон як лахти гӯшта. И забона агар мо қапида натонем, идорааш карда натонем, душмани худмон мешава. Барои ҳамин ҳамин суҳбат кардасӣ, қатъи бародаро як суҳбати хуб кун, ки бо гашта ҳамун суханҳои гуфтагии худу душманат нашава охӣ. Бале. Сухан дар даҳон чист, эй хирадманд, калиди дари ганҷи соҳибҳунар, гуфтиянд. Фаҳмидӣ? Бо бедил нигоҳ ки чӣ мегам. Мега ки бетамизиҳои мардум аз сухан пайдо шавад. Фаҳмидӣ? Пистаи бемағз агар лаб во кунад, расво шавад. Фаҳмидӣ? Марҳабо, дӯсти азиз, бо майдон ай шумо. Бародарҷоно, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам. Номи ман Шодибек аст. Ман пеш дар шабакаи иҷтимоӣ будум, лекин аз сабабе ки каналам удалить шуд, рафт, ҳамин решаш канда кардан, набуромадум. Дар Тикток будем, гоҳ гоҳе ягон суҳбатҳои хуше мегузарондем, як гӯем пахшҳои мустақиме мекардем, ки дар ҷомеа зарар моро намерасондем, иншоалло. Бародаро, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки ин инҷода як комментария менависонем. Ҳамин ҳар як сухану ҳар як қадаму ҳар як лаҳзаи умре, ки ай мову шумо мегузара, ҳамина ба як сухани хуб, ба як таъми болида, бародаро, ба як вақти хуш, мисол, хубитон намерасад, залалтонро нарасонед. Як сухани хуб нависонед, ки ҳамон бародаре, ки шиштагия, агарчи дар ҷомеа зарар расондеса ё ки ягон сухани бад гуфтеса, ҳамин сухани шуморо хонаву як камтар табш болида шава ё ки мнениша дига куна, як гапи хуб занатона. Лекин, бародаро, ҳамин қадар мегӯянд ку, ҳамин як наҷаса агар кови кофтан гири ку, буш буромадан мегира. Ҳамин қадар шумо дашном кунед, ҳамин қадар бад гӯен, ҳамин қадар гӯем паст занен, ҳамин қадар инсоният ба пастӣ рафтан мегирад. Барои ҳамин, бародаро, кӯшиш кунед. Мо ҳама тоҷикем, ҳамамон тоҷикем, ягон бегона нестем, ба якдигармон бегона нестем. Барои ҳамин мегӯяд, ки дар биёбон мисли шеру дар сафар мардона бош, шеваи мардӣ надорӣ, мисли зан дар хона бош. Ҳамин бародарое, ки марден, марден, мардак бар ин нависонем, мисли мард сухани ҳақ нависонем, сухани хуб нависонем. Сухани хуб моро аз ҳелчашм мебурорад. Лекин як суханое менависонем, ки ҳамин якдигармонро фақат кунҷкобӣ мекунем. Баъд, бародарҷоно, аз шумо хоҳиш: эфири бародармон Исмоил дуромадем, дар бораи ҳамин ака суҳбат кунем, дар бораи ҳамин ака суҳбат кунем, дар бораи дига блогеро суҳбат накунем, личности дига блогеро надуроем. Ё ки мисол ҳастанд шахсиятҳое, ки дар ҷомеа зараршон мерасад, буроем, дар пахши мустақим гап занем, ё ки ҳар якта шабака дорен, чиз, гӯем, мессенҷерро истифода мебарем, буроем, шахсое, ки дар ҷомеа зараршон мераса, барои ояндаи насли навраси мову шумо зараршон мераса, буроем, гап занем. Бародарҷоно, хаб нашинед. Баъд аксариятон буромада конкурс бозӣ мекунед, ҳар бозиҳое, гӯем, лохотрону пахатронда дуромада қарта бозӣ мекунед. Баъд буромада арз дотон дар блогеро мекунед ё ки дигарода мекунед. Арз дотонро дар дигарон накунед, ки вақте шумо да Худованд ақли солим дода, ақли солими худододагира ба як вақти хуш, ба як хубие истифода баред, ки ҳам дар худтон фоида биёра, ҳам дар ҷомеа фоидааш раса. Ҳам худтонро эҳтиром кунед, ҳам дигароро эҳтиром кунед. Вақте ки ҳар як шахсият худша ки эҳтиром кард, пас маълум мешавад, ки дигароро эҳтиром мекунад. Барои ин, бародарҷоно, аз шумо эҳтиромона хоҳиш, неми хоҳиши ман, бародартон Шодибек, ҳамақа хоҳиш дорам, ки як сухани хуб нависонем, ки ҳамин ака ё ки дигар бародари хона як вақташ хуш шава. Бародаро, як идеяое нависонем, ки ба ҷомеаамон фоида биёрад. Ин хел неста, ки э бародар, ту буро фалон куну ё ки фалониро фалон кардию ман туро фалон кунуму ту вая фалон кунӣ. Ин хели қати, бародарҷоно, ягон ҷо пеш намерем. Барои ҳамин мегӯяд, ки чӣ ира бинем, Исмоил. Дивона мегӯяд қази. Дунёро бин, дунёро бин, кашмокашу ғавғоро бин, дунёи бепарворо бин, дунёро бин, дунёро бин. Эй лаънат ба касе, ки аз ватан канда шавад, эй афтад ба ғарибию ба кас банда шавад. Эй чархи фалаке гардад. Вуш мега, ами аранжировщиков чӣ хеле мекунанд, амина рост мекунанд. Вух мега, кайфи байхонеро мепаронам. Вай беҳамун микрофон, беҳамун микрофон гап тазан беҳтара, яка. Ки Исмоил, баъди Дустмурод Али як тай дига шава, баъд тамом, эфира куш, гап нест. Рафте ба микрофон ё бе микрофон? Бе микрофон. Партоам микрофонта, чо мекунӣ? Нависондаи: ака Исмоил, шумо шери Аллоҳен. Иншааллоҳ, ба фикри ман, баъд аз оне ки бо Эсем Шарипов суҳбат карден ва аз бобои Лангарӣ выступать карден, и за это ҳама бадбинӣ кардестанд. Ба фикрам, бародари азиз, ман, бародар, аз ягон нафар, и гапа ҳаётона бирорен, выступать накардем ай пишти ягон нафар. И гапа сахт дар асабтон қайд кунен, бародарои азиз. Хоҳ бовар кунен, хоҳ не, ман аз пишти ягон нафар выступать накардам и карданирам нестам. Ман танҳо хостум ҳамин фитна хомӯш шавад ва сайъу кӯшиши худма ҳамчун як инсони мусалмон, ҳамчун як бародари мусулмоншон хостум гузорам ва, алҳамдулиллоҳ, кӯшиши худмам кардам. Аввал эфири Бобоҷон дуромадам, ҳами гапа гуфтум, эфири Лангарӣ дуромадам, ҳами гапа гуфтум. Як борам не, ду се бор гуфтум, ки бародаро, бас кунен, равен эфири ҳамун бобош дар шинен, ҳама чира маслиҳат кунен, маҳкам кунен. Эфири Эсем Шариповам дуромадам, айнан ҳамун гапое ки дар канали Бобоҷон 88 ва дар канали бобои Лангарӣ гуфта будам, ҳамун гапҳоро дар эфири Эсем Шарипов гуфтум ва ягон гапу каму зиёд нагуфтем. Вале ман намедонам, аз кадом сабаб бародарон мана хато фаҳмиданд. Ҳаволаи ҳамаашон ба Аллоҳи нозанин. Танҳо нияту ҳадафум хуб буд, хостум байни бародаро сулҳ шава, хостум и фитна хомӯш шава ва кӯшиши худмам кардам, вале бенатиҷа, яъне кӯшишҳои мо самар надод, бенатиҷа монд, зеро мо танҳо будем, зеро ман танҳо будам. Вале агар ки мо бисёрӣ бошем, ҳама иншааллоҳ гул мегардад. Аввал бояд сафи фитнаандозо пас шавад, яъне ҷангандозо, ҷангандозое ки хабара аиҷа мегиранд, ба уҷа мебаранд, ауҷа мегиранд, ба иҷа мебаранд, анамо одамо бояд нест карда шаванд. Салому алайкум, устоди. Хомӯш мекунем, мерем ба ҳазар, хов мерем. Шумо розӣ, меҳмони барнома? Ака Исмоил, инҷа шогирдот омадиян, салом додесиян, намехонӣ комментарияшонро? Чӣ гуфтӣ? Мегӯм, шогирдот поёнда омадиян, нависондиян, комментарияшонро намехонӣ? Шогирдои ман, хуш омадед, шогирдо, шогирдо зинда бошед. Бимон, ман сӯзаму ту дар амон бошӣ, бимон, ман мираму ту ҷовидон бошӣ, бимон, ҳар лаҳза чанги номуродиҳо бар рухсорам хати ожанг бигзорам, бимон, ишқи ту чун захми фиғони дил, эй маро ҳар лаҳзаву ҳар рӯз озора, бимон, ишқи ту чун захми фиғони дил, маро ҳар лаҳзаву ҳар рӯз озора, маро ҳар лаҳзаву ҳар рӯз озора. Ҳамдами дерин хайр набоша. Шодибек, хуш омадӣ, майдона тарк. Нафаҳмидам. Мегум, обод бошен ҳаматон, Худованд ҳаматонро нигаҳбон бошаву дар паноҳи покш нигаҳбон бошатону дуо мекунем, ки Худованд ҳаматонро барори кор тияву умри дарозтон тия, ризқи фарозтон тия. Ҳамеша дар хонадони ҳаматон, бародаро, ханда ҳувайдо бошаву дар хонадонтон баракати хуша ато кунад. Худованд бефарзандоро фарзанди солеҳ, солиҳа, солим насибшон дорад, безаноро соҳиби зани солиҳа насибшон дорад. Чӣ орзу ҳаваси неке, бародаро, дар дилҳотон дорем, Худованд ҳама орзу ҳаваси нектона ҷомаи амал пӯшад. Дуо мекунем, ки Худоё, ин ҷамоатро нигаҳ дор аз парешонӣ, ки ту қодиртарини қодирони дар нигаҳбонӣ. Нигоҳи раҳматат, ё Раб, ба сӯи ин ҷамоат кун, ки ҳар вақте ту хоҳӣ, ин ҷамоатро шафоат кун. Аллоҳумма ғфир ли ва ливолидайя ва лиустози ва лиҷамиил муъминина вал муъминот вал муслимина вал муслимот. Муҳаммад Сайдифарович, салом алейкум. Иннака муҷибу даъвот ва рофиу дараҷот ва мунзилу баракот ё қозил ҳоҷот бирахматика ё арҳамар роҳимин. Омин ё раббал оламин. Зинда бошед, бародаро, Аллоҳ нигаҳбонтон. Аллоҳ нигаҳбонтон. Ман мебурам, ҷура, эфира мекушам, светома мекушам, ки як чиғот саата нигоҳ мекунам, дер шуда. Э, ҳа, иншааллоҳ, бародаро, як 2-3 рӯз пас эфири морам ҳуй мешавад, баъд эфир ҳуй мекунем, иншааллоҳ, баъд суҳбат мекунем. Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Ҳай, акаи Исмоила кам кам даҳанаш гарм мешава. И аксарияти бародаро ҳар чӣ менависем, ки ин кубай ки, бародарҷоно, эҳтиромона хоҳиш мекунам, ин забон як лахти гӯштай, идора карданаш беҳад мушкилай. Барои ҳамин як коре кунем, ки на ба худтон зарар расонем, на ба дигаро. Аллоҳ нигаҳбони ҳаматон. Агар ягон сухани ноҷо гуфта бошем, бародарҷоно, бахшиш. Чӣ канал ҳастай, бародаро? Ҳоли эфирм ҳуй шава, ба иншааллоҳ мебинен канал. Ҳоли ака ман ихе гӯем, худам обуначӣ ҷамъ намекунам. Ами ягон навор партофтагиам, обуначӣ худаш ҷамъ мешава, ягон касам просить намекунам.